رسته رسته ها وقت خیر و خوش با روی خنده عاشقی زارت منم اینجا بیا دیگر مرم مغزی جان مانت نیلوفری маълумот дар бораи мас анамин барномаи як рӯзи як шахс дусолагӣ 2016-2018 телевизиони танин барномаи як рӯзи як шахс қарсакҳои шумо حالا جوان‌ها بسیار هستند که در این برنامه آرزو دارند که برنامه کنند. дар инҷо муайян кунед ки дӯстони гиромӣ ки сину солаш нав ба дусолагӣ расидааст ин аст ба фикри субиддин фарраҳманд фақат табассум карда гардам гуноҳи ман رفتم از آغوش گرمش یادی من درد همان пула овардими ту дуо кардам то دشمنی بیچاره من زنده باش من بزیدی تو زورتر می شوم سوال چی بود؟ марҳамат дӯстатонро ки дӯсти наздики рустам ҳотдог мехӯред дуэт иҷро мекунед соати 9:30 кори мо сар шавад буд мо камтарак дер кардем барои он ки ман як одама пойдоса будам хай вай дилу ҷонам фидои ту саломат бошед ман мехоҳам ки оянда ми ҳар дутон кор кунед он дар тӯё ин ҳолатро бисёр медидем ё ту пора ё ман
салом. бори дигар салому паём ба яку яки шумоини азиз. албатта имрӯз аз дидани чеҳраҳои ҳар яки шумоини азиз мо бениҳоят фараҳманд ҳастем. бори дигар яку яки шуморо хуш омадед мегӯям ба ҷашни шоу барномаи як рӯзи як шахс. албатта гуфта метавонам ки ҳар яки шумоини азизро лоиҳаи як рӯзи як шахс не, балки худи мухлисонатон интихоб намуданд ки то мо аз рӯзи шумоини азиз маълумот дем ва давоми 2 сол мас гурӯҳи эҷодии барномаи як рӯзи як шахс тавонист то қадри имкон аз рӯзи шумоини азиз каму беш бошад ҳам маълумот дода бошад. ман бори дигар шуморо хуш омадед мегӯям, чун дида истодам ситораҳои суғзамин, умуман ситораҳои кишвар инҷо ҷамъ омаданд ки албатта мо бениҳоят хушҳол ҳастем ва ман инҷо аллакай дида истодам дӯсти азизу арҷуманди мо мас аз пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон Муборис Усмонов ташриф овардан. хуш омаданд. салом арз мекунам ба кулли тамошобини телевизиони Танин. мо беният шуда ҳастем ки дар ин рӯзи муҳим, рӯзи фарах қарор дорем ва оиди барномаи як рӯзи як шахс. як чизро гуфтаем ки барнома воқеан ҳам шабеҳи худро дар дигар телевизионҳо надорад. ин аст фикр мекунам хусусияти асосии фарқкунандаи барнома, хусусияти афзалиятнок. ман хони чӣ дорам? хони онро дорам ки доимо ин хусусияти афзалиятноки худро, сабки хосаи худро нигоҳ дорам. муваффақият. ташаккур барои Маҳмудхон барои даъват, ташаккур барои ҳар як нафароне ки имрӯз бевосита дар дилху соҳаи фаъолияти ҷамъиятӣ кор мекунанд ва ҳамаи онҳо пеш аз ҳама пешсаф ҳастанд, соҳибкасби кори худ ҳастанд. имрӯз фикр мекунам нафаронеро шумо ҷамъ овардед ки шумо тавонистед паҳлӯи дигари онҳоро, паҳлӯи на танҳо масалан саҳнавӣ, балки паси пардаро барои тамошобинони телевизиони Танин нишон дед. ман қайд карданӣ ҳастам ки телевизиони Танин воқеан ҳам яке аз телевизионҳои беҳтарин аст. бо чӣ? зеро ки он барномае ки телевизиони Танин мекунад ба куллӣ аз дигар телевизионҳо фарқ дорад. вақте ки ҳар як кори эҷодӣ бевосита хусусияти афзалиятнок дорад, он гоҳ мавриди таваҷҷӯҳ мешавад ва тамошобин ё ки шунавандаи худро пайдо мекунад. ва имрӯз дусолагии як рӯзи як шахс воқеан ҳам рӯзи фараҳ аст, рӯзи хушнудӣ аст, рӯзе ки аст ки мо шодкомиро имрӯз ҳамроҳи Маҳмудхон ва ҳамзамон роҳбарияти телевизиони Танин акаи Шермуҳаммад ки бевосита боробарии ин нафар ин чиз амалӣ гашта истодааст қайд карда истодем. биёед як қарсак мезанем барои баснакорони махсус анамин лоиҳа. ташаккури зиёд. ва лоиҳаи як шахс аз дигар лоиҳаҳо фарқ мекунад, чун лоиҳа дар телевизионҳо нест, шабеҳаш ҳам нест ва фикр мекунам ки бо махсусан анамин хосияти хоси худ, бо сабки махсуси худ шумо дар оянда низ истодагарӣ мекунед ва бевосита мақоми махсуси худро мобайни тамошобини худ нигоҳ медоред. қарсакҳояшон барои Маҳмудхон. дӯстони азиз, барои беҳтарин реклама ташаккур мегӯям ман ба Муборис. рекламаи бепул имрӯз тамоман. рекламаи бепул. ман як сирри дигарро барошон фош мекунам. дӯстони азиз, баъзе нафарон имрӯз ҷиддӣ ҳастанд. имрӯз рӯзе аст ки мо бояд хушҳолӣ кунем, хурсандӣ кунем. умуман санъаткорон умуман як шахсони бояд ки ҷиддӣ набошанд. барои як сирри дигарро фош мекунам. қарсак задан ба саломатии инсон тамоман зарар надорад. ҳар ройгонаам ҳаст. ташаккур. муборисҷон, медонед мо инҷо ҷамъ овардем нафароне ки қаҳрамони барнома гардиданд дар давоми 2 сол ва ман медонам албатта ситораҳо серкор, серташвиш, сертараддод ҳастанд ва шояд баъзе онҳо аз таърихи пайдоиши барнома шояд маълумот надоранд. аз ин хотир ман инҷо як лаҳза мехостам як навори кӯтоҳи мо пешкаши ҳамагон гардад тариқи мас анамин мониторҳо, яъне маълумот дар бораи мас анамин барномаи як рӯзи як шахс. диққат ба монитор. ҳанӯзам чашми мо дар даромадгоҳи маз анамин бино аст. ниҳоятан онҳо аз таҷбургер баромаданд.
این پارچه از لایحه یک روزی یک شخص بوده دوام 2 سال است که طریق افیری تلویزیونی تنین پیشکشی عامه گردیده ایستاده است. برنامه فرهنگی و اطلاعاتی بوده از یک روزی چهره‌های شناخته کشور معلومات می‌دهد. باید گفت که نخست برنامه یک روزی یک شخص سنه 16 مارت سال 2016 با اشتراک آوازخوان سوزمین فردوس محیدینов تهیه گردیده پیشکشی تماشابینان گردانیده شده است. دریا مجو دریا منم دریا مجو دنیا منم یاری دیلی تنهای تو تنها منم تهیه‌گران سنه 16 مارت سال 2017 با اشتراک یک قطار قهرمان‌های برنامه یک سالگی برنامه یک روزی یک شخص را جشن گرفته بودند. باید گفت که تا این مدت نزدیک 30 برنامه ثبت گردیده در صحیفه یوتیوب جای داده شده است که خوشبختانه در شبکه‌های جهانی اینترنت بینندگان خود را پیدا نموده است. شیر محمد شیرماتов مؤلف لایحه بوده هدف تهیه آن را چنین شرح داد. ҳадафи ташкил кардани анамин барномаи якрӯзи як шахс камтарак паси саҳнаи онҳоро ҳаёти паси саҳнагии онҳоро нишон диҳем. яъне ки як рӯз ҳамон шахс бо чӣ корҳо машғул аст. мо мехостем тамоман пинҳонӣ сабт кунем, лекин аз рӯи қонун пинҳонӣ сабт кардан ин аз рӯи қонун мумкин нест ва мо қисман сабт мекардем ва албатта розигии онҳоро мегирифтем. қудратулло раҳматуллоев сармуҳаррири телевизиони танин мегӯяд ки то ин муддат таҳиягарони барнома тавонистанд камубеш бошад ҳам бинандагони худро дарёфт намоянд. фикр мекунам то имрӯз дар муддати 2 сол ҳамкоронамон тавонистанд ки пайгирӣ карда бошанд зиндагиномаи қисми зиёди ситораҳои санъати тоҷикро ва ҳамчунин мутахассисону коршиносони дигар соҳаро. огаҳ ҳастам аз он ки вақте ки ба пойтахт сафар мекарданд дар роҳҳо чӣ мушкилиҳо буд ва дар ағбаҳо чӣ мушкилиҳо буд, аммо ба ин ҳама мушкилиҳо нигоҳ накарда тавонистанд ки барои бинандаи худ барои мухлисони санъати эстрадаи тоҷик ва дигарон як маводҳоро пешкаш кунанд ки воқеан ҳам диданибоб аст ва боз ҳам вазифадор шуданд ки бештар хубтар барномаҳоро ҷолиб пешкаш карда бошанд ва дар нақша дорем ки ҳам дар нақша дорем ва ҳам орзу дорем ки ҳамкоронамон таҳиягарони ҳамин барнома ба кишварҳои ҳамсоя сафар карда бошанд. шумо дар меҳрубонӣ ва муҳаббат чун падар дорӣ муаллим лафзи ширину забони чу шакар дорӣ шави хуни ҷигар то кӯдаке дарси адаб гирад алои пири бо тадбир ҳазорон гул писар дорӣ. дар соли 2018 гурӯҳи эҷодии барномаи як рӯзи як шахс нақша доранд доираи барномаро боз ҳам васеътар намуда аз як рӯзи кормандони соҳаҳои мухталиф маълумот диҳанд. хурсандиовар он аст ки дар дуюм соле ки янами барнома фаъолият мекунад маҳмудхон аллакай ба пойтахти ҷумҳурӣ рафта аз як рӯзи ситораҳое ки дар пойтахт зиндагӣ мекунанд аллакай сабт карда омаданд ва ман боварӣ дорам ки дар оянда маҳмудхон касби худро дӯст медоранду ва анамин корашонро пеш бурда ман боварӣ дорам аз тоҷикистон берун ҳам мебарояд ва албатта барои ин мо кӯмаки худро мерасонем. воқеан лаҳзаҳои ҳассос буданд, лаҳзаҳои гуворо, лаҳзаҳои ногувор, вале бар ҳамаи нигоҳ накарда ҳаракат карданд ки наворбардорон. ман вақте ки як рӯзи маро ҳам сабт кардам ман дидам ки чӣ гуна ин заҳмат аст, чӣ гуна меҳнат аст, чӣ гуна кӯшиш кардан лозим аст ва бешубҳа барое ки чунин барномаро таҳия кунӣ рӯзи дароз ҳам оператор наворбардор ҳам ровӣ доимо дар пай як нафар ҳастанд ва ин бевосита меҳнатдӯстии зиёдро талаб мекунад. ман асам мегӯям барои заҳмат, барои меҳнатҳо, барои ин қадар то як андоза камтар як тоқат кардан лозим аст. баъзе санъаткорро баъзе вақт шояд ки на он қадарам писанд бошад, вале ин касби онҳо аст. бори дигар як қарсак мезанем. оварҷон медонед инҷо ман бисёр нафаронро дида истодам ва мутаассифона баъзе қаҳрамонҳои барномаро ман надида истодам ва гуфта метавонам ки мо роҳ афтода нестем, чун асри техникаву технология аст. аллакай мо тавонистем ки таврикоти онҳоро қабул кунем. диққат ба монитор
марҳамат, нафароне ки омада натавонистанд бо сафҳои ҳузурнок табрикоти худро мерасонанд. ассалому алайкум бинандагон шунавандагони азиз ва мухлисони телевизиони Танин. маҳмудхон ки мо ҳамкорӣ дорем. ман аз сидқи дил аз номи ансамбли давлатии шашмақонхонони нури хуҷанд, бародарони азизам, хоҳарони азизам ки дар телевизиони Танин кор мекунанд, аз ҳамин дарбон то сарбонаша аз самими қалб табрик мекунем, ҳамкорӣ мекунем. худо хад дар хизмати якдигар ҳастем ва чӣ мехоҳам дидед дусолагӣ як рӯзи як шахс дидед алакай 2 сол мегӯем не ки алакай худи 15-20 сол боз дили халқа ҷо шидетон, чунки бисёр гапҳои назм, сурудҳои назм, олиҷаноб вохӯриҳо ин бисёр фоли нек аст. ман орзу мекардам ки ба монанди синну соли худам 55 сол дар саҳна, шумоҳоям 55 сол хизмат кунтон, 15 сол 16 соли нури хуҷанд бо ин ба халқ хизмат кунтон ва гуфтаниам дуои нек гуфтаниам ки 100 сол бизӣ, 120 сол бизӣ, хандидаву болидаву хушҳол бизӣ. мавлуду ти имрӯз ба олам табрик, хушҳол ба 100 сол чӣ имсол бизӣ. ташаккури зиёд мегӯям барои устоди гиромиқадр, ҳунарманди мардумӣ Иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ Ҷурабек Муродов ва ҳамзамон дӯстони азиз. имрӯз танҳо суҳбат намешавад, баъзе нафарон тарсидан аллакай не, ҳамааш хуб аст. имрӯз бевосита таронаҳое мешаванд ки ҷадид ҳастанд, бори аввал пешниҳод мешаванд ва таронаҳое мешаванд ки аллакай мобайни мардум маҳбубияти худро пайдо карданд. зеро санъаткорони зиёд ҷамъ омадаанд ва ман бениятам шод ҳастам ки имрӯз нафароне ки воқеан ҳам меҳнатдӯст ҳастанд, касби худро дӯст медоранд, дар як тарафхонаи зебо ҷамъ омаданд. медонед мо як сарояндаи аҷоиб дорем. сарояндаи воқеан ҳам аҷоиб, воқеан ҳам хоксор, воқеан ҳам ба мухлисони худ хеле наздик аст ва намедонам аз чӣ сабаб бошад ки вақтҳои охир бисёр гуноҳ содир карда истоданд. нафари гунаҳгор. бале, ва ба гардан ҳам намегиранд. ба гардан ҳам ки бошад ин нафар? гуноҳи ман не. гуноҳи ман медонам ин нафар як шахсе ҳастанд ки шахси ҳалиму хоксоре ки дар ҳар як суҳбати ин нафар фикр мекунам ки меҳр мебарояд ҳар навбат. бале, ин нафар ном доранд. биёд 1 2 3 Анвар Аҳмедов истиқбол мекунем. марҳамат. ман аз номи худам, аз номи ҳамаи шумоёни азиз, аввало тамоми кормандони телевизиони Танин, шахсан кормандони барномаи як рӯзи як шахсро табрик ва муборакбод мегӯям. дусолагӣ муборак бошад. бигзор боз 10 солаҳо 50 солаҳои дигар омада дар ҳамин рӯзҳои неки ҳамин барнома ширкат варзем. муборак бошад дусолагӣ. رسته ها رنگین زی گل دسته ها بیا یار از مقدم دیوانه گردم رسته ها رنگین زی گل دسته ها بیا یار از مقدم دیوانه گردم سحر شکفته عجب گلهای رنان شکر ترانه بلب شیرین و زیبا سحر شکفته عجب گلهای رنان شکر ترانه بلب شیرین و زیبا غنچه نازنین
باشه بایی خوشترین از حسن عشق آفرین حیرانم یار غنچه غنچه نازنین باشه بایی خوشترین از حسن عشق آفرین حیرانم یار این ما پاشی قلم را افزونگری علم را سوزد زینب دلم را نالانم یار سهر سهر شکفته عجب گلهای رعنا شکر شکر ترانه بلب شیرین و زیبا سهر سهر شکفته عجب گلهای رعنا شکر شکر ترانه بلب شیرین و زیبا گلی ناز حد و قامت گلی ناز در جانم یار اصلی نامت گلی ناز شهدی جامت گلی ناز حد و قامت گلی ناز در جانم یار رسته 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 ها رنگین زی گل دسته ها بیا یار از مقدم دیوانه گردم رسته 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 ها رنگین زی گل دسته ها بیا یار از مقدم دیوانه گردم سهر سهر شکفته عجب گلهای رعنا شکر شکر ترانه بلب شیرین و زیبا سهر سهر شکفته عجب گلهای رعنا شکر شکر ترانه بلب شیرین و زیبا қарсакҳои шумо барои Анвар Ахмедов. Аки Анвар, ман барои шумо як савол дорам аниқтараш. Мо зеро ки шуморо доим мебинем, шумо доимо нафаре ки ором, нафаре ки хоксор, нафаре ки ҳалим, нафаре ки доим табассум мекунад мисли худи ҳозир. Як саволи воқеан мубрам пайдо шуд. Шумо мешавад ки бадхашм шавед. Ман шуморо мехоҳам ки якбор бадхашм қаратон мебарад ягон мавриде мешавад? Мешавад. Барои ман шавқовар аст. Микрофон ҳаст. Ҳастме? Пастан ба фикрам. Мо аллакай одат кардем ба қавли ки мешаванд чунин ҳолатҳо. Албатта мешавад, барои чӣ не? Дар кадом ҳолатҳо шумо хашгин мешавед? Ман баъзе вақт аҳамият метиҳам вақте ки дар пойтахтам будед дар ягон лаҳзаҳои дигар вақте ки ягон ҳодисае ки воқеан ҳам ногувор асту бадхаш шуда шумо ҳеҷ гап не ҳамаш на. Хай албатта Муборизҷон ҳаракат мекунем ки лекин албатта асабонӣ мешавем, лекин ҳаракат мекунем ки анамина назди мардум пинҳон кунем. Зеро ки чӣ хеле ки шумо гуфтед ки санъаткор ҷиддӣ намезевад. ҳаракат мекунем фақат бо табассум барои мухлисон баромада суруд хонем ё суҳбат кунем. Ман орзуи онро дорам ки доимо шумо самимӣ табассум кунед. Зеро ки ҳолатҳои бад дар зиндагиятон набошад. қарсакҳои шумо барои Анвар Ахмедов. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Раҳмат. Ташаккур. Ташаккур беҳтаре. Не, Анваракон нашуд. ба ёдатон омад? Ҳамин гафа Маҳмудхон ба фикрам мунтазир будам. Муборизҷон охир ман фақат табассум карда гардам. Гуноҳи ман. Ташаккур. Бале, барои чӣ не? Ташаккур. Орҷон, дӯсти азиз, медонед? албатта мо танҳо як рӯзи армин ситораҳоро наворгирӣ кардем. Умуман гумон мекунам ки айни замон мухлисонашон мехоҳанд ки пас аз сабти барнома дар ҳаёти онҳо боз ягон навгунӣ, ягон пешравӣ шуда бошад. барои манам шавқовар пурсон мешавем шояд. Бале, ман масалан ин чизро мехостам, агар шумо зид набошед. Масалан марамат оғоз кунед, аз ки оғоз мекунем? Аз Фирдавс Муҳиддинов. аз Фирдавс Муҳиддинов, қаҳрамони якуми барномаи як рӯзи як шахс. биёед ба назди мо биёедам мешавад. як қарсак мезанем, дастгирӣ мекунем дӯстони азиз. Ташаккур. шумо Фирдавском мо бори дигар шуморо хушомадед мегӯем. Имрӯз аз дидани шумо мо бениҳоят хурсанд ҳастем. умуман саволи оддӣ аст. пас аз сабти барнома дар ҳаёти шумо чӣ навгонӣ, чӣ пешравӣ? куртаҳо нав шуданд, костюмҳо нав шуданд, прическа нав нашуд. олиам яххел. чӣ навгониҳо аст? имсол мо чиро интизор шавем? аввали соли 2018 то як андоза албоми нав, консертҳои ҷадид. албоми нав худо хоҳад
эҷодкардозим як суруди дӯстӣ тайёр кардагӣ имрӯз барои дӯстони азиз барои дӯстони ҷонӣ мехонем. ташаккур зиёд. харсако шумо беҳтарин муваффақият хонем харса барои шумо. инамине ки дар рӯзи анамин барои ман як рӯзи хушбахтӣ буд ки ман аввалаш соҳиби набира шудам. соҳиби набира харсако шумо. соҳиби набира шудам. ин набира якуми шумо аст? набираи аввалин якум? аввалин набираи ман. беҳтарин писар духтар? писар. номашро чӣ гузоштед? номашро хай шоҳҷаҳон. шоҳҷаҳон беҳтарин ном. мо саломатӣ хоҳонем барои ҳам модар барои ҳам фарзанд. маромад. ин барои ҳар яки шумо орзу мекунам ки ҳами шумо соҳиби набира гардед, соҳиби келин гардед. ташаккури зиёд мегӯем барои шумо. сипос. бори дигар якояки ҳамкорони азизро хайру мақдам мегӯям ба ин кошони зебо ва аз номи тамоми ҳамкорони азиз, ҳамкасбони азиз ин барномаи рӯзи як шахсро табрику таҳният мегӯям. барои шумо бурдбориҳо таманно дорам. пешравӣ барои ман аз соли 2018 баъд аз барномаи рӯзи як шахс бисёр пешравиҳои зиёд шуд. сурдҳои нав эҷод кардам, мухлисони зиёде аз шаҳри хуҷанди бостон пайдо кардам. ташаккури зиёд. мо муваффақият хоҳонем барои шумо. ҳар сипос миннатдории хешро баён мекунем барое ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед. маромад нафари навбатӣ Рустам Азимӣ. маромад чӣ навгониҳо рух доданд баъд аз сабти барнома? ташаккури зиёд Борисҷон. сараввал салом ба устодони азиз ки дар инҷо ҳузур доранд, ба ҳамкасбони азиз. сараввал ин барномаро табрик мегӯям бо дусолагиаш. баъд аз навор гирифтани як рӯзи як шахс дигар балони мошини ман намекафад. ман омӯхтам. барномаро тамошо кунед мефаҳмед. салому алайкум дӯстони азиз. имсол барои мо соли як беҳтарин буд. мо ҳамроҳи команда соҳиби бренди соли 2017 шудем. ман дар ин роҳбари компанияи Танин гуфтаниям ки ҳамеша дӯст бимонем. ҳамин. ташаккури зиёд мегӯем барои шумо. медонед муворҷон, ман ин навбат мехостам аз ғолибҷон Юсуповам пурсон шавам ки дар ҳаёти он нафар чӣ навгонӣ, чӣ пешравӣ? ташаккур. аввал ман ба дусолагии ин барнома аҳли кормандони Танинро, инчунин роҳбари гурӯҳи эҷоди телевизиони Танин акои азиз шермуҳаммадкорро табрик мекунам ва гуфтани ҳастам ки дар ҳаёти санъаткор қариб ҳар рӯз як навигарӣ ҳаст. як суруди нав эҷод шуд. ин албатта навигарии бисёр бузург аст ва хушбахтона якчанд сурудҳои нав, клипҳои нав, нақшаҳои навбанав ҳаст, ниятҳо ҳаст. фикрам ҳамин албатта навгоҳ. ва боз ман дар бисёр минтақаҳои Тоҷикистон дидам ки шумо консертҳои худро гузошта истодаед. яъне ки як тури махсус, яъне ки сафари махсуси шумо ба ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон аст бо барномаи консертӣ. дар кадом шаҳрҳо аллакай консерт мондед ва ният аст ки боз консертҳоро дар кадом шаҳрҳои дигар монед? маромад. мо дар шаҳрҳои аз шаҳри Душанбе сар шуд, баъд аз дар Турсунзода, дар Ҳисор, ният дорем дар дигар тобеи маркази шаҳри Душанбе минтақаҳо иншоалло. мо муваффақият хоҳонем, зеро ки як сафари махсуси эҷодии калон бори аввал аст дар Тоҷикистон ки дар ҳамаи минтақаҳои дур даст ҳастанд, наздик ҳастанд. ин воқеан ҳам боиси аҳсан гуфтан аст. як қарсако барои Ғолибҷон Юсупов, барои меҳнатдӯстӣ ва барои кӯшиш. ташаккур. барои ман шавқовар аст ки Маҳмудхон худи ҳозир мо ба ин саҳна киро даъват мекунем? ва пеш аз оне ки мо ана ҳамон нафарро даъват кунем, ман бисёр мехостам ки боз ба як нафари дигар мо риштаи суханро диҳем. ин бошад муаллими азизи мо Матлуба Моинова. хушомадам муаллими ҷони азиз. дар ҳаёти шумо чӣ навгонӣ? муҳим он аст ки баъди барномаи як рӯзи як шахс он шогирдоне ки дар мамлакатҳои хориҷӣ мехонанд ва фаъолият мекунанд, ин ҳам бошад дар Амрико, дар Германия ва ҳам Малайзия, ин хонандагон ҳамин барномаро ба воситаи YouTube тамошо карда истода ба ман занг заданд ва ба воситаи ҳам Viber ба ман навиштанд ки ин барнома барои шумо муаллимам муборак бошад ва бинед ки дар ҳақиқат ин барномаи як рӯзи як шахсро дар тамоми ҷаҳон мебинанд ва мешунаванд ва ҳанамин муҳимаш он аст ки ин хонандагон боз манро ёфтанд ва мо ҳоло бо онҳо дар тамос ҳастем. ин ташаббусҳои нав ба нави шуморо мо мухлисон интизор ҳастем ва сарбаландӣ ва некномӣ орзу мекунам.
ташаккури зиёд мегӯем барои муаллимаи азиз, барои саҳми беандоза, барои ҳам донишманд, ҳам боақл ба камол расидани насли наврас. қарсакҳои шумо барои муаллимаи азиз. Ташаккури зиёд. хушомадан мувориҷони азиз, медонед ман ин навбат киро даъват кардани ҳастам? хуш, як нафаре ки аз тамоми мишмишҳо бохабар аст, новаст аз оне ки дар тоҷикистон мишмиш мешавад ё дар шаҳру вилоят ё умуман дар деҳа ҳам ҳатто мишмиш шавад, он сарояндаи мо бохабар ҳастанд. ман ин таронаро хуб медонам ва таҳти кавкавиҳои шумо ба ин сана даъват мекунем. 1 2 3 ғолибҷон юсупов. маромад. خیر من خوشبختانه علاقه 2 سال شده است که این برنامه وجود دارد. ریتینگ خود را گم نکرده است، برعکس مشهورتر شده ایستاده است. تمنا میکنیم که بگذار حالا جوانان بسیار هستند که در این برنامه آرزو دارند که برنامه کنند و همکاری ما نیز ادامه دارد. به شما کلاه بلند تمنا میکنم. چند بهار و چند خزان، 101 روز شبان. چند بهار و چند خزان، 101 روز شبان. ندیدم تو را عزیزی دل من، دیگه طاقتم نمان. ندیدم تو را عزیزی دل من، وای دل من، دیگه طاقتم نمان. نخواه که یادی من نکرده باشی، گه فریادی من نکرده باشی. دل سنگینی تو سنگین بیمانه تا ابد ای بی وفا. دل سنگینی تو سنگین بیمانه تا ابد ای بی وفا. چند بهار و چند خزان، 101 روز شبان. چند بهار و چند خزان، 101 روز شبان. ندیدم تو را عزیزی دل من، دیگه طاقتم نمان. ندیدم تو را عزیزی دل من، وای دل من، دیگه طاقتم نمان. خوش با روی خندم بی گفتی خیر و دستم را فشردی. نمیدانم چرا همراهت جان دل مرا را بودی. نمیدانم چرا همراهت جان دل مرا را بودی. چند بهار و چند خزان، 101 روز شبان. چند بهار و چند خزان، 101 روز شبان. ندیدم تو را عزیزی دل من، دیگه طاقتم نمان. ندیدم تو را عزیزی دل من، وای دل من، دیگه طاقتم نمان. دیگه طاقتم نمان، دیگه طاقتم نمان. ташаккури зиёд, ташаккур барои ҳунарнамои хуб ва мо барои шумо муваффақият хонем ва айни замон мо суҳбатро давом медиҳем бо қаҳрамонҳои барнома. чаро ки на мубориз, медонед маро як чи дар ташвиш гузошта истода. хуш, чаро ки меҳмонҳои мо ҷиддӣ имрӯз. ман ҳаминро дар аввал қайд кардам ки дӯстони гиромӣ, қарсак задан мумкин аст, табассум кардан ройгон ба организми шумо тамоман зарар ягон чиз надорад. хӯред, худро озод эҳсос кунед. ман ягон чи нӯшед, ё ки хӯред.
خوش میگذاریم فکر میکنم با همین میز در اینجا فرانگیز دنیای زیبا است. خب فرانگیز دنیای زیبا دیدی الان جمله شده الان از نماد. خوش بهترین در حالت شما چی نمیگونی فرانگیز بعد از ثبت برنامه یک روز یک شخص؟ من اولا منتداری خود رو با اکای شیر محمد با تشکیل کنندگان همین برنامه رنگین و جالب عرضی سپاس میکنم چون در حقیقت این برنامه مخلصان زیاد پیدا کرد و شخصا برای من همکاری با محمود خان خیلی آسان بود چون در حقیقت آدمی که با اون کس کار کردن بسیار قلای هست. یک جای کار کردیم در کجایی که من نباشم همه وقت از من میپرسن که فرانگیز شما در برنامه یک روز یک شخص اشتراک کردید و در حقیقت همین گپ راست است که پنهانی از قفای شما ثبت کردن. بسیار از من میپرسن خود در بیمارخانه باشم خود در یگون جو باشم همه وقت میپرسم. من میگم در حقیقت یک قسمش پنهانی بود. من در حقیقت خبر نداشتم که از قفای ما ثبت میکردم و بسیار میپرسن. یعنی این معنای اون رو دارد که در حقیقت این برنامه مشهور شد و مخلصان زیاد رو پیدا کرد. حتی در شبکه یوتیوب هم بسیار مخلصا همین برنامه ما رو تماشا کردن و البته این برای هر یک سراینده برای هر یک نفر این البته خوشبختی است. قرض می‌زنیم با افتخاری فرانگیز دنیا. تشکر. واقعا فرانگیز امسال کلیپ‌های جدید استحصال کردن تا یک اندازه و همزمان بود ترانه‌های نو که هم با آهنگسازان جمهوری ازبکستان هم با آهنگسازان ایران کار کردند و به واسطه یک فعالیت ایجادی خوب رو در سال 2017 نشون دادند و فکر می‌کنم در سال 2018 نیز بسیار نوگانی‌ها رو انتظار شدن ممکن است. در اینجا هستند یک نفر دیگر دوستان عزیز دوستی قدردانی من نفری که بسیار نفر میگن که دمیربک همسیف شما نه دمیربک همسیف من نیست. دمیربک تقریبا خطا نکنم اگر یک 4 سال از من کلانتر. مرحمت که دمیربک سخن با شما داده می شود. تشکر. 4 سال گفتم پیر نکنید. خب همسی گفتن گره در شما چی میره؟ تشکر زیاد به همه شما. گپ درباره نوگانی باشد در حیات من نوگانی خیلی بسیار است. یک دویتی نو آماده کردیم و بحری مخلصان همراهی خواهری از من نگین امان قلوبه بسیار سرودی نغز برآمد. خدا خواهد به نزدیکی به نوار میگیریم. چند سرودهای نو باز من آماده کردم نصیب باشد سال روان یک برنامه کنسرتی خود را برای مخلصان من تقدیم میکنم و یک نوگانی اساسی با در حیات من است. من یک مبارز من گوش کراسید میشم یک تا وای شده داشتیم مغازین لباس های مردانه. من خواستم که امروز برای همه یک تا لباس تحفه کنم بینم 33 تا بوده است برای همین کمترک بانکروت میشم که من نآوردم. خیلی مرحمت میکنم با مغازه یک تا لباس میگیرتون همین نوگانی نه میخریتون نام مغازه رو میمونیم مصلحت میکنیم نام مغازه خیلی همین نوگانی ها یا اینکه ایاره میمونیم نصیب. خب تشکر به پایان میگم. تشکر برای دمیربک ولیموف. خرسک زدن البته ممکن. دوستان عزیز در اینجا محمود خان پیشنهاد کردن که ما یک بخشی مخصوص گذارانیم. این بخش واقعا هم فکر میکنم که شوخوار میشد و تا یک اندازه خنده آور. از کدام لحاظ خود حاضر محمود خان برای شما قاعده اش رو میفهمانند و فکر میکنم همگان شرم نداشته جدی نشده اشتراک میکنیم. مرحمت. خب شرط این آزمون نیست این یک گویم بازی گویم هم اشتباه نمیکنیم. میدونید از چی خاطر؟ از سبب که امروز نفران جمع اومدند که همه آنها به خود خاص سبک و اسلوبی خود رو دارند. همینطور نه از این خاطر من یک لحظه میخواستم که بیاید کمتر سرود عوض کنیم. اینجا میبینیم همه شما دوست هستید با هم اومد دونستان میخوایم که آیا سرودی همدیگر رو میدانید یا اینکه نه. با فکر میکنم کلمه نه رو ما امروز استفاده نمیبریم. برای همگان سرودهای یکدیگر رو میدانند. همکسبان گرامی قدر ما آغاز میکنیم باز از کی؟ از رستم عظیمی. از رستم عظیمی فرق ندارد سرودی کی نباشد ما از شما میخوایم. یک سرود که فراموش نشد دوره کودکی بود در تلویزیون بودن از استاد حسن کمال بود. قدت بلنده یار قدت بلنده میانی ابروانت خالی کمنده ای قدت بلنده یار قدت بلنده میانی ابروانت خالی کمنده ای یارم نشانی داره
دور جوانی داره چشمش خماره داره چشمش خماره ای چشمش خماره داره چشمش خماره قصکای شما در اینجا نفر نوبتی دمیربек олимов نیز тарона як нафарро ҳаракат мекунанд ки ба услуби хоси ҳамон нафар иҷро кунад. фарқ надорад. агар хуб мешуд имрӯзина сарояндаё ки имрӯз ҷамъ омаданд. бале рафтем. малаш як суруд мама бисёр ваяш маъқул чӣ ҳамин сурудхонишону баъд ҳамн оҳангашу ҳамун хуш маромад дар пуштаки зардолу ман ҳамроҳи гулбону гул гул гулбону гул гул гулбону. ин суруди бародари азизи мо анвар ахмедов аст. мо вақте ки ин суруд нав буромад ҳамроҳи мубориз дар радио гӯш кардем. ҳама хел замзама кардам. ҳамун боз дар ёди мо монда буд. барои ҳамин суруда барои шумо замзама кардам. беҳтарин қарсакои шумо. манат дар инҷо дӯсти гиромиқадри мо фароманд каримов ҳастанд ки ҳар яке шумо фикр мекунам мешиносед ин нафарро, зеро ин нафар на ба воситаи ягон чӣ гӯям ягон васоити ахбори омма, телевизион, радио, ин нафар тавассути зиндабод сомонаи youtube.com мас бо анамин тар машҳур шуданд ва имрӯзҳо дидан мумкин аст ки аз назаргузаронии таронаҳои фароманд каримов дар youtube зиёда аз миллионҳо аст. миллионҳо маротиба 5 миллион 10 миллион ва шумо худатон шахсан интизор будед ки чунин машҳур мешавед. рости гап дар мобайни духтаракони то 14 сола 16 сола саломат бошед. рости дар дуртарин гӯшаи тахайюлоти мо набуд ки суруди мо чунин муваффақ мешавад. саломат бошед. бед набошад ман як шеър мехонам як сухан мекунем баъдан. чу баҳор мебиёям ҳама гул ҳама тарона зи баҳор месароям ҳама гул ҳама тарона. нафаре агар бипурсад ки ба чанд медароӣ ба ҳазор медароям ҳама гул ҳама тарона. бигзор нишасти мо ҷамъ омадани санъаткорон тамоми нишасти мо пур аз гулу пур аз тарона бошад. барномаи як рӯзи як шахс дусолагиашро дидем. бигзор 1000 солагиашро бинем. саломат бошед. хуб ман рости як тарона ҳозир замзама мекунам аз ғолибҷон юсупов ки ба ман бисёр ҳамин таъссуроти худро гузоштааст. ҳамон суруди ҳамин кас матн аз устод озарахш бошад. мехонам ҳамон сурудро. душмани бечораи ман зинда бош ман ба зидди ту қавитар мешавам. душмани бечораи ман зинда бош ман ба зидди ту зуртар мешавам. дар барам гар дӯст бошад ғолибам дӯст бошад ман музаффар мешавам. ташаккур. медонед инҷо як нафар хомӯш аст. як нафар хомӯш аст ки мо хомӯши анамо нафарро намехоҳем ки набошад. гуласал пӯлотова чаро ки хомӯш ҳастед? шумо аст ки суруд месаред. марава ин суруд бисёр суруди дӯстдоштаи духтарчаи ман аст. вақте ки аз телевизион меравад ҳамроҳи раққосагону вай рақс мекунад. ба назар ёрам айёре нигаҳат масту ҳушёре ба назар ёрам айёре нигаҳат масту ҳушёре. ҳамин сурудро дӯст медорем мо. мувориҷони азиз, агар шумо иҷозат дед ин навбат ман нафарро даъват менамоям ки воқеан ҳам сарояндаи хуб ва воқеан ҳам актёри хуб гӯем ҳам иштибоҳ намекунем. бале ин нафар Нозими Юсуфзод. як лаҳза даъват мекунем. инҷо биё. мана имрӯз аллакай 2 сол мешавад ки як рӯзи як шахс барноматон аллакай 2 солаги шумо омада истодем. ҳоли ин нича ҳастам. ҳоли худо хоҳад 10 солагиҳо ҳоли бо бисёртар ҳар сол худо хоҳад ҷашн мегирем. муборак бошад.
беҳтарин маст бо анами суруд ҳамаро ҳаминҷо оварда мондан. Ташаккур мегӯям. Саломат бошед. Як савол дорам. Ман вақте ки навори анами сурудро тамошо кардам, дар онҷо меваҳо зиёд ҳастанд. Барои чӣ маҳз меваҳо интихоб шуданд? Масалан дар онҷо банан буд. Бинадам шавқовар буд барои ман. Банан буд дар онҷо, агар хато накунам, яки ҳама намуди меваҳо буд, да? Яки ин тарона барои меваҳо буд ки биёедтон. Хуш, барои мефаҳмондед ки идея ки аст? Ташаккур зиёд. Маромад. Муборизҷон, саломат бошед ки ҳамон пойтахти кишвар омдед. Хушомадиан. Фақат шумо аз фейсбук гап мезанед, ман накунем дидам шумо. Ташаккур. Зинда бошед. Ин клип, ин оҳанги шеър оҳанги Ҷонибек Исомадинов ҳамроҳи Зайниддин Каримов нишаста сохтем ҳамина. Клипша дар O'zbekiston дар Тошкент студияи Чотанои тайёр кардем. ҳамроҳи Хуршид Сабиров. ҳамроҳ шита ҳамин монтаж ман шита будем. خیلی این ایده اینمون خورشید سبیروف که نمیدونم به فکر آموزنده است یا میوه دلش جوس می баъзан вақт ба клипмейкерон хӯрок додан лозим аст ё ин ки пул барои кор фикрам гӯшнагӣ тайёр кардагӣ. хош не ман ба ҳар ҳол мегӯям ки ин то як андоза бисёр нафарон мегӯям ки барои чӣ банан монд, барои ки чӣ барои чӣ ин тавр кард. Ин муҳим нест. медонед муҳим он аст ки масалан ки ин навори шумо хотирмон мегардад бо ҳамон банани худ. асан фикр мекунам ин як хоҷияти муҳим аст. қарсакҳои шумо барои Нозимҷон Юсупов барое ки кӯшиш мекунанд ки як навгониро ворид кунанд. қарсакҳои шумо бори дигар. Ташаккур, муваффақият барои шумо дӯсти гиромӣ. инавват ман мехостам, чун медонем албатта ҳунари воло доранд сарояндаҳои мо барои сароидани сурудҳо новобаста аз сабку услуб ва инавват боз ҳунари дигари онҳоро санҷидан мехостем. хуш, барои ман шавқовар аст ки чӣ ҳунар аст ва барои мо чанд нафар иштирокчӣ лозим ҳастанд? Танҳо 2 нафар. 2 нафар. Киро интихоб мекунед? Танҳо 2 нафар. Киро интихоб мекунем? Маромад. Шумо онҳоро хуб мешиносед ки кадомашон? Супидин Раҷабзода. Супидин Раҷабзода. Маромад, қарсакҳои шумо барои Супидин. ва ҳамзамон. Бале. ва ҳамзамон инҷо даъват Фараҳманд Каримов. Фараҳманд Каримовро даъват мекунем. барои мо фақат ба таври зудӣ. хуш. хуб. мо медонем ҳар дуи шумо воқеан ҳам таронаҳои дилангезу дилошӯб барои мухлисони худ имрӯз пешниҳод намуда истодед. Чун гуфтам ҳунари дигари шумо, яъне ҳунари рассомии шуморо мо месанҷем. шарти озмуни мо чунин аст ки шумо бояд чеҳраи ҳамдигарро кашанд ё ягон нафари дигарро? Не, чеҳраи ҳамдигарро. шарти озмуни мо чунин аст. мо чанд дақиқа вақт медиҳем Маҳмудхон? Чанд дақиқа? ҳамагӣ 4 дақиқа. 4 дақиқа вақт додем. ман даъват мекунам ба саҳна фарангизи дунёро барои сароидани як суруди дилангез. шумо омода ҳастед? телевизиони Танин ва инчунин барномаи як рӯзи як шахсро бо дусолагӣ табрику муборакбод мегӯям ва орзу мекунам ки бигзор ҳамин барнома доимо бошад. Не знаешь, любимый, как я тебя ждала. Ай, как молила Бога, чтоб мне послал тебя, чтоб мне послал тебя. Хоть бы где-нибудь услышал ты песню мою. Ведь, милый, до сих пор тебя люблю я, люблю. А весенний ветерок в окно мое тихо стучится. А кто-то хочет украсть мое счастье. Эй, нет, не получится. Ай, нет, не получится. Без тебя мне нет
мою тихо стучится. А кто-то хочет украсть, кто-то хочет украсть мое счастье. Эй, нет, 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 не получится. Ай, нет, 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 не получится. Если б знала эту боль, я не любила б никогда. Я бы сердцу приказала на любовь закрыть глаза. Да, да, весенний ветерок в окно мое тихо стучится. А кто-то хочет украсть мое счастье. Эй, нет, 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 не получится. Ай, нет, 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 не получится. Ай, нет, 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 не получится. Нет, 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 не получится. фарангиз дунё қарсакҳо шумо барои фарангиз. ман фикр мекунам вақте ки мо додем аллакай кифоя аст. барои ҳамин аввалин шуда барои мо расми худро нишон медиҳанд. Супидин, марҳамат. гиред, ман хоҳиш мекунам, гиред. ҳатман дар инҷо бояд шумо имзои худро гузоред. ҳар як рассом имзои худро дорад ё яки ягон инициали махсус. марҳамат. мебинед. бале, рамзи шумо бояд бошад. хуш. марҳамат. Борис, барои ғолиб чӣ тӯҳфа аст? барои ғолиб тӯҳфа инро аз тарафи телевизиони Танин албатта. бале. Акай Шер Муҳаммад, тӯҳфа чӣ аст? хуш, биёед. ба назар мегирем. ба назди мо Супидин. Супидин, биёед. Фараманд ба назди мо биёед. Фараманд, ман хоҳиш мекунам, ба назди мо биёед. дӯстони гиромӣ ҳамагон тайёр? шумо харсак мезанед, мо бошед расро нишон медиҳем барои шумо. марҳамат. ин аст ба фикри Супидин Фараҳманд. Фараҳманд. хуб, бинед ки то чӣ андоза монанд аст. қарсакҳои шумо. ман ба ин тарафам нишонти Фарангиз. марҳамат. ман фикр мекунам Фараҳманде ки як 20 килограмм вазн гирифтааст. зеро ки дар ин ҷо рӯятон кулула. яъне ки Фараҳманд пас аз 20 сол. пас аз 20 сол мегӯем. майли. қабул ба ҳар ҳол. қарсакҳои шумо. акнун Фараҳманд расми худро гиред. ман хоҳиш мекунам ба назди мо биёед. ман фикр мекунам шумо ҳамчун як нафари худи ҳозир ҳамагон қарсак мезананд ва мо ин расро барошон нишон медиҳем. қарсакҳои шумо дӯстони азиз, ман хоҳиш мекунам. инак 1 2 3 биёед ман як бор бинам. ман хоҳиш мекунам ки хубтараш набинед ин расмро. марҳамат дӯстони азиз. марҳамат, нигоҳ кунед. ман тасаввур кардам ки ман барои шумо як сирро фош мекунам. Супидин мӯи сар дорад. Супидин ришт надорад дар ин ҷо. ман намедонам киро кашидед. ин медонӣ Муборис бисёртар ба репер Ҷиган монандӣ ба дорад. репер Ҷиган монандӣ дорад. галстукашро нигоҳ кун, аз ҳама хосияти муҳим. инҷо устоди азизу арҷуманди мо рассоми шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон Восед Абдураҳмонов. як лаҳза шуморо ба саҳна даъват мекунем. устод баландтар ба ифтихори устод. устоди азиз хуш омаданд. хуш омаданд. устод шогирдони нави шумо муборак бошанд. ана дар ваи расомо ҳамин бачаҳо бо дигар корҳо машғул шаванд, хубтар мешавад. ҳамин чӣ хел гуфтам мумкин ҳамин кӯдако агар расм кашад агар ҳамин дили худаша ваиша эҷод мекунад. чӯ гуфтагинда унҷанда аллакай қонуну қоидаҳои расомӣ ҳаст, ченакҳо ваҳо ҳаст. ҳама инҷа ҳамин ченак ваҳоша назар ба намегириму ҳамин духони дилашанги ваиша эҷод кардagi ҳар дамиҳо гуфтам мумкин ҳардошон бад баровар. одатан вақте ки инсон дар хоб ҳар гуна то яканзо ҷузъҳои бадҳайбатро мебинад, баъдан онҳо кашида ношисе ки дар хоб дида буданд. не расм зебо аст ба фикри шумо устод. албатта зебо аст устод. ташаккур мекунам барои шумо. монанда
биноядам шавқовар то як андоза як расме ки хосияти афзалиятнок дорад бояд мо инро чуқур фикр кунем умда аст расм барои ин нигоҳи дигар лозим аст дӯстони азиз баҳарҳол ман ташаккур мегӯям устод биёед ин тар мекунем баҳарҳол ташаккур барои мухоботи шумо оиди ин расмҳо вале мо ғолибро худи ҳозир муайян мекунем тавассути қарсакҳо агар зид набошед устод бале шумо муайян кунед ба фикри шумо зебо аст ба фикри ман зебо ман фикри шуморо рад накардам ҳар душ баробар аст баҳарҳол биёед қарсакҳои шумо дӯстони гиромӣ барои расми кашидаи супидин ман ин расму супидин кашида акнун дӯстони гиромӣ қарсакҳои шумо барои расми кашидаи Фараманд Каримов ки супидинро чунин тасаввур кардааст амин барномаи дусолагишба табрик карда мехоҳам як асари амин барнома бахшида кашидагима шуморо тақдим кунам бигзор ки дар девори студияи шумо овезмон бошад биёд хоҳиш мекунем худи ҳозир ки мас кушоем бинем ки чӣ гуна акс аст дар инҷо марҳамат кӯмак мекунем дӯстони гиромӣ биёд Фараманд кӯмак кунед барои кушодан хуш ин шумо ба шумо тӯҳфа дусолагӣ 2016-2018 телевизиони танин барномаи як рӯзи як шахс қарсакҳои шумо телевизионатон ҳами хел эҷодкороя санъаткорои мана аввалин санъати тасвирӣ ва барномаи шумо ман қаҳрамони аввалия шудам бигзор ҳами хел барномаҳои хуба мо эҷодкорои санъати тасвирӣ умедворим сипос сипоси беандоза рости ман имрӯз бениҳоят хурсанд бори дигар ба ифтихори устоди азизимо як қарсаги баланд беҳтарин ташаккур мегӯям барои тӯҳфа ташаккур миннатдор хуш омадед устод хуш омадед барои қаҳрамонони дигари мо рассомоне ки охирам ҷоизаҳои зиёд доранд ки ин ҷоизаро фақат телевизиони Баҳористон додааст барои амин аз синни 1 то 4 сола расмкашӣ қарсакҳои шумо бори дигар ин тӯҳфа аст барои шумо бале ҳамчун хотира гӯям ҳам хато намекунем биёед рафтем марҳамат ташаккури зиёд дӯстони гиромӣ инҷа аз телевизиони танин тӯҳфа барои ғолиб гуфтанд ҳардушон ғолиб баромадан аз сабаби ин тӯҳфаи ман наметиҳам барои он ки ҷанг мекунад байни худошон бале лекин анамун расми кашида ҳар якташон дар хонашон хотира монанд ки бигзор супидин донанд ки аз нуқтаи назари нигоҳи чӣ гуна ҳастед шумо аз нигоҳи назари ин кас ва шумо бояд донед ки аз нуқтаи назари он кас шумо чӣ хел менамоед умуман баъд аз оне ки расмҳоро кашидед дар бораи якдигар фикри шумо маълум шуд ки шумо якдигарро бениҳоят зиёд дӯст медоред дар даруни нохунак ва тӯҳфа аз тарафи тӯҳфа ҳамин ки ҳозир ашба барои ҷанг накарданашон блоки эксклюзив дорем яъне ки дар ҳамонҷо ройгон сурудашон пахш мешавад чанд бораша баъд ман худашонба мегӯям ҳар душонба ана қарсакҳои шумо калонтарин мағозаи либосу пойафзолҳои мардона дар вилояти Суғд ба фаъолият шурӯъ кард. мағозаи фирмавии асл либосу пойафзолҳо аз Туркия, интихоби васеъ, сифати хуб ва нархҳои дастрас. суроға бозори панҷшанбе аз тарафи чапи регистон. асл олами либосҳои мардона. аввалан ҳангоми суҳбат ҳангоми дидани чеҳраҳои шумо дар ҳақиқат фахр кардам ки ман инҷа ҳасанҷон дӯсти азизимо инҷа устози азиз аз ҳама ҷавон ба фикрам байни шумо мо чунки як чиз рисолати санъаткорӣ дар он аст ки санъаткор шуда ба мардум хизмат кардан дар як мартаби муайян эҳтироми халқ ва савзавор шудан ба ҳар кас муяссар мешавад лекин шукр кардан дар кори ки вақте ки бар як қулла мебароед ба шумо халқу ватан боварӣ мекунад ҳамон қуллаи фатҳ кардагия дошта гаштан ин санъаткорӣ аст ман ин қуллаи ҳама шогирдово орзу мекунам бигзор саломат бошед баъдан телевизори танин ки худ шермуҳаммади ҷон санъаткор ҳастанд ҳофизи варзида ҳастанд бисёр ман касро дӯст медорам барои он танин шуд ки санъаткор ҳофиз роҳбарӣ доранд ба қадру қимати санъаткор мерасанд аз номи тамоми аҳли санъат ба кормандони шумо тансияти умри дароз орзу мекунам
و بگذار چی نیت‌ها آینده چی نیت‌های نیک دارتون خداوند رساند. بعدا امروز 2 سالگی بگذار 20 سالگی 200 سالگی ها رو همراه قید کنیم. مبارزی جان خوش آمدید جان. من بسیار میدونستم، منم درست گپ از نزدیک یک قرصک برای مبارز یک ساختمان دارم افتیدم. شاگرد عزیز نام کافته نگردید، منم مبارز. اگر ایلاجش مبارز میمانه میگویم که همه روز بسیار نام مبارک است اگر مبارز راضی شوی. شیم کاسیم گرفتن مهم نیست، وقتی که استاد گفتن که نامش رو مبارز مونید، نه مبارزید میشود نه دمیر بیگ تمام. سلام دوستان. من باز جلسه میگفته که اینجا بسیاری اهل سنت جمع میشید در ولایت در جمهوری جمع میشن. اصلا گوشه کنار تاجیکستان عزیز ما کوهستان است. اولا شکری وطن میکنیم که تینجو امانی است که همین روز به عمده رسیدیم. بهتون یا برای تینجی امون یک قرصک زنید. پیشوای ملت بر رحمت میگویم ما بسیار فخر میکنیم که وطنی عزیز داریم. بعدا وقتی که من صاحب تمام عنوان‌ها رو گرفتیم شکر خدا، وقتی که منو 25 سالگی جشن استقلال جمهوری بود منو دعوت کردن و با نصیب برد است هنرپیشه خلقی جمهوری تاجیکستان جناب عالی سپردن. همون پایتا همون وقتا یک سرود خوانده بودم. اگر اجازه دیتون همون سرود برای شما خوانده میتیم. یادی من در دیه همان. سلام دوستان. گرمش یادی من درد همان بچگی و خنده و فریادی من درد همان رفتم از آغوش گرمش یادی من درد همان بچگی و خنده و فریادی من درد همان من تنی بیرش آوردم زی کوهستان به شهر من تنی بیرش آوردم زی کوهستان به شهر ریشه من شاخه و بنیادی من درد همان ای ریشه من شاخه و بنیادی من درد همان کوچه های شهر پا با احتیاط هر طرف جولانی همچون بادی من در ده ماند گر سرودی را سرایم می سرایم زیر لب یک فریادی زیغم آزادی من در ده ماند یک فریادی زیغم آزادی من در ده ماند از نشستن حال بی فوار دل سوده نیافت موجی دریا چشمه ای ایجادی من در ده همان گرچه آوردم درون شیشه دل یادی او گوری مادر بهترین استادی من در ده همان ای گرچه آوردم درون شیشه
بچه دل یاد او گوری مادر بهترین استادی من در ده همان ای گوری مادر بهترین استادی من در ده همان بچگی و خنده و فریادی من در ده همان خرسکای شما برای استاد گرامی قدر اسرائیل فضلینов یک بار دیگر بلندتر دوستان عزیز تشکر تشکر استاد برای برنامه خوب اسرائیل سپاس منتداری خویش را برای شما بیان میکنم تشکر سلام باشید. ما اینجا یک سرودی دلانگیز شنیدیم از جانب استاد. باز یک آزمون با صحنه اسکندر قلندرов رو دوستان عزیز با صحنه دعوت میکنیم. همزمان گلیزاری راحت گلیزاری راحت خرسکای شما مرامت خواهش میکنم. گلیزار فرهمند ما شما رو دعوت میکنیم. فرهمند بیا فرهمند. بله باز چند نفر. خب بازی خیلی عجایب. شرط آزمونی ما چنین است. الان 4 مانیتوری که شما دیده ایستادید تنها رسم یعنی عکس نمایش داده می شود و معما در این است که شما متاسفانه همان عکس را نمیبینید. مهم نیست که شما دریافت نمایید که در عکس کی کدام سراینده یا عموما کی. مهم آن است که شما به سوالهای ما جواب میدید. ما از فرهمند آغاز میکنیم. فرهمند مرامت فرهمندی بیچاره و چشم شما رو باشد هم کسبتان میبندند. رستم شما چشم باید همین طور بندیم که عکس رو نبیند. یکانش رو دیده ایستادید فرهمند؟ نه انیق خوب انیق فرهمند آماده فرهمند کنی فرهمند انیق آماده است. انیق آماده. رسمی نخستین دقت با مانیتور رفتیم. از کدام مناطق جمهوری تاجیکستان انمی نفر کدام نفری که در عکس است من براش کمک میکنم. من با فکرم فهمیدم نفر نیست با فکرم. خوش کی است؟ با پایان نظر میکنیم مهم نیست که شما اون نفر رو شناسید. فقط با سوال ما از کجای تاجیکستان؟ ممکن از خوجند؟ ممکن از خوجند. از شهر خوجند. این نفر از خوجند داده. از خوجند بهتره. همراه دویت سراییدن نقشه دارید با انمی نفر؟ نه شایمون میشوید دیگه فرهمند. باز که نه گفتید. رسمی نوبتی این نفر از کدام مناطق تاجیکستان؟ از کجا هست؟ فقط زودتر. بیاید از دوشنبه بگوییم. از دوشنبه. من برای شما عکسی رو فوش میکنم. کمتر کمک میکنم. این نفر کمتر عظیم جوسه است. اگر شما مثلا این نفر رو میشناختید با این نفر دوستی میکردید یا اینکه نه؟ عظیم جوسه باشم. نه عظیم جوسه نه با من نمیگم که مثلا تقریبا 100 کیلوگرم از زیاد نه. من 90 کیلوگرم و 100 کیلوگرم اینقدر نه. و دوستی میکنید با این نفر. بله؟ خوب. تشکرم. ببینید دوستی نوبتان رو مرامت دوستی فرهمند کریمов شرک است دوستان عزیز. خرسکای شما تشکر. بهترین ما رستم رو دعوت میکنیم. خوش مرامت چشمی رستم رو بندید. انا چشمی رستم رو شما میبندید. انا فیلیپ کیرکوروف. انا عکس یکم فیلیپ کیرکوروف میشه. نه چیریز نیست. رستم آماده هستید؟ بله. عکسی نوبتی کی نفر؟ فکر شما این نفر چیکاره است مرامت؟ شاید سراینده باشه. درست گفتید. باز درست. ما قرصکای شما دوستان عزیز ببینید. خب شاید شما کم ترکک دیده ایستادید؟ نه خب همراه دویت سراییدن نقشه داره؟ راستی نه نمیکنید. اگر برای چی؟ در نقشه ندارم که با این قصد دویت خونم. اگر پیشنهاد کننم راضی نمیشه درست؟ شاید راضی شم برای. شاید راضی. اگر پول تیان راضی میشوید یا نه؟ پول ماشین خونه عادتا مهم نیست. نه پول. همه انسان ها اهمیت داده یک چیز رو میگن که وقتی که پول در کار است نه مهم نیست. اما به واسطه خوشبختی هره که ما از این چیز وابستگی دارد. راضی شوید یک بار؟ خیره. با این نفر چی؟ این نفر من براش کمک میکنم. جنسشون لطیف است. جنسی لطیف. با این نفر دویت میسراید یا اینکه سرودی دو آوازه؟ شاید میسراید. شاید بعضی نفرها بعد از آنکه شما دویت سرودید میگویند که آنها یعنی که عاشق یکدیگر گشتن. شاید این یک جفتی ستاره ها باشد. چگونه این چیز رو قبول میکنید؟ یکی چیز رو نمیخوام که شود. نمیخواید که شود؟
агар вай нафар хоҳиш кунанд чӣ? хоҳиши чӣ кунанд? ин муҳим нест. Маромад, саволи шумо Маҳмудхон. бисёро мегӯянд ки мас анамин нафар дӯсти наздики Рустам Азимӣ. Ҳамин тавр? агар бисёриё гӯянд рост будагист. дӯсти наздики Рустам Азимӣ. Боз гуфтанд ки шумо кадом хӯрокро дӯст медоред Рустам? хӯроки ҳамин исм. Агар фаҳмидед, Хуб. дидед ба фикр. Маромад, дӯстатонро бубинед. Маромад, дӯстатонро ки дӯсти наздики Рустам ходдог Азимӣ. мехӯред, дуэт иҷро мекунед. ман агар бо ин нафар дӯстӣ мекардам бисёр фахр буд, ифтихор буд. бовар кунед. қарсакҳои шумо барои Рустам Азимӣ давом метиҳем дӯстони гиромӣ. Ташаккур. нафари навбатӣ Маромад Гулизор, хоҳиш Гулизори роҳат. Гулизори роҳат омода ва мо ҳам омода. ба поён нигоҳ кунед, хоҳиш мекунам. ба поён. Рафтем. Рафтем. ба фикри шумо мард аст ё ин ки зан ин нафар? Мард. Мард аст. Чӣ кора касбашон чӣ аст ба фикри шумо? Дар соҳаи сохтмон кор мекунанд. То ҷое ки ман медонам. Ҳамин чиз рост аст ё ин ки не ба фикри шумо? Дар соҳаи сохтмон кор мекунад. Дар соҳаи сохтмон а. Ин нафар ёрдамчии устои калон. баъзе нафарҳо мегӯянд ки ин нафар шавҳари ояндаи шумо. ҳамин чиз рост аст аз ё не? Не, барои чӣ? вақте чорхонагӣ кам нест ба фикри ман. ё барои шумо муҳим нест ки хона бошад, мошин бошад. муҳим аст ё не? Не. масалан устои ҳастанд ки машҳур ҳастанд. ин нафар устои машҳур аст масалан ё ин ки не? устои машҳур а? ба фикри шумо дар кадом самти масалан хона месозад ё ин ки роҳ месозад ё ин ки мост ба қали пул яъне ки кӯпрок? кадомаш ба фикри шумо? дар кадом самти сохтмон кор мекунад? инженер технолог бошад. муҳандис технолог беҳтарин. як саволи дигар. як саволи. агар рафту анамин инсон ба шумо изҳори ишқу муҳаббат кунанд чӣ ҷавоб медиҳед? бисёр саволи аҷиб. як бор гапи рост аст. ба поён назар меанзим. ба поён изҳори ишқу муҳаббат карданд чӣ мегӯед? афсус ки ман шавҳар дорам. шавҳар доред? агар шавҳар намедоштам ҳама мегуфтам а? бале. хуш, қарсакҳои шумо дӯстони азиз давом метиҳем. не басанда ташаккур. Искандар Қаландаров ташаккур. Маромад бинед ки аст ин нафар? сохтмончи Рустам Азимӣ. Искандар Қаландаров гумон мекунам ки омода. албатта. хуб, модоми ки ҳамин тавр диққат ба монитор. рафтем. ки ин нафар умад чӣ кора бошанд? боре ҳам дар ҳаёт бо анаву инсон рӯбаро шудед? мумкин. умад нақшаҳо чӣ гуна аст? мехоҳед ки зуд вохӯрӣ кунед? не намехоҳед. Чаро? барои чӣ? намедонам. ман танҳоиро дӯст медорам. танҳоиро дӯст медоред? агар рафту мас анамо инсон пешниҳод карданд ки зуд вохӯрем чӣ мегӯед? худо хоҳад агар си бошад. худо хоҳад, аммо ман танҳоиро дӯст медорам. барои биё ба хонаи ки ҳеҷ кас нест. насиб бошад. ман як саволи дигар. ба фикри шумо касби ин нафар чӣ аст? дар куҷо кор мекунанд? дар кадом соҳаи фаъолият? шояд надонам ронанда бошад. чӣ бошад? ронанда? дуруст ҷавоб додан. ронанда. қарсакҳои шумо ронанда. дуруст. ташаккур. дуруст. ронандаи масалан ман барои шумо кӯмак мекунам. худёзир вариантҳоро пешниҳод мекунам. шумо аз вариантҳо интихоб мекунед. ронандаи хатсайри ё ин ки маршрути рақами 12. ронандаи хатсайри рақами чанд аст боз? 28 57 28 57. яъне се вариант барои шумо. кадомаш? 57 бошад. ронандаи хатсайри 57 дӯстони азиз. беҳтарин. ҳамроҳ уман нақша доред ки бо анамин нафар ягон суруди ишқӣ бошад? чун гуфтед нақша аст ки зуд вохӯрдани аст шумо ягон суруди ишқӣ. бо ронандаи хатсайри 57 чӣ гуна нақшаҳо шуда метавонанд намедонам. танҳо ин нафар медонед Маҳмудхон як функсияро ронандаи хатсайри 57 иҷро карда метавонад. дар дохили нақли. медонед? не дар дохили нақли. ин ҳам бошад онҳоро ба тӯй бурдан бо таҷҳизотҳои мусиқавӣ. тамом дигар чиз не. ё шумо мехонед масалан биёед ҳар як сароянда ҳаракат мекунад ки бо нафари тарона иҷро кунад ки масалан вай машҳур бошад, вай албатта ки сароянда бошад. агар ба қавле ки гӯем ҳамин ронандаи хатсайри 57 як нафари оддӣ бале санъаткор не аз шумо хоҳиш кунад тарона иҷро мекунед амроҳаш?
барои чӣ не барои чӣ не албатта месӯрем беҳтарин қарсакошу ман худи ҳозир мехоҳам ки шумо ронандаи хатсари 57-ро аз наздик бинед. Марҳамат мана ронандаи хатсари 57 қарсако шумо. беҳтарин ташаккури бепоён мегӯем ба Искандар Қаландаров ва ҳамзамон ба Рустам Азимӣ, Фарахманд Каримов, Гулизори Роҳат. Ҳама каса қарсак мезанем. Ташаккур. ҷойи худро ишғол кунед. Марҳамат. Ташаккури бепоён. гумон мекунам ки боз ҳам лаҳзаи мусиқӣ фаро расид. модом ки ҳамин тавр бошад, мо даъват мекунем ба саҳна Гуласал Пулотоваро. Гуласал Пулотова дар саҳна истиқбол мегирем. дӯстони азиз, марҳамат. Його 10 сола, 20 сола, 50 сола, проведена 100 солаҳо мехоҳам барои шумо. Саломат бошед. марҳамат ба саҳна устод Ҳасани Камол ки воқеан ҳам яке аз ҳунармандони маҳбуб ҳастанд дар
ҷумҳурии тоҷикистон ва берун аз он ва доимо ҳаракат мекунанд. ман як зинда иҷро кунам. ман барои ин барномаи як рӯзи як шахс тамоми хушиҳои дунёро таманно дорам. аҳли кормандони телевизиони танин ҳамин хел барномаҳои рангоранга бисёртар кунанд ва то 10 сола 15-20 сола то 50 сола хай бисёртар орзуҳои нек дорам ки то 100 солаҳоя ин барнома бошад. бор дигар ташаккур. як қаршак занем барои мубориҷону барои анамин маҳмудхон. офарин. ман бисёр сухан намегӯям. албатта имрӯз мо дар ин як барномаи бисёр хеле барномае ки писанди мардум аст, писанди тамоми берун аз ҷумҳурият. чихел ки маълуме гуфтан ҳатто дар ютуб ҳам дар ҳар куҷо аз ин барномаҳо баҳра мебаранд. ман ҳам чихел гуфтам мубориҷон ман метавонам ҳам зинда хонда, ҳам аз тарафи фонограммаю, ҳам як асбобҳои мусиқӣ бошадам. мо ҳама тарафа омада ҳастем. барои ҳамин як тарона мехонам аз бас ки ман бисёр таронаҳои шарқиро бисёр занда мекунам. ин як тарона аз таронахон Саидвалӣ, бисёр оҳангсози машҳури шарқ аст бо номи ай тири ғамат ки як суруд ҳаст. ин бисёр суруди машҳур. барои анамин аввалин таронаро ба ин дусолагӣ як рӯзи як шахс мехонам. иҷозат диҳед. обод бошед. марҳамат. तेरे गमद रो दिले शौक निशाना जमए बत मशगूल तो हिब्ज़ मियाना जमए बत मशगूल तो हिब्ज़ मियाना गहमु तकफी गैरमुगा साकिन मची गहमु तकफी गैरमुगा साकिन मची यानी कि तुरा में तलबम खाना बखाना यानी कि तुरा में तलबम खाना बखाना और खाना में जूया दुमन साहिब खाना और खाना में जूया दुमन साहिब खाना मकसूद मनास का बहुबूत खाना तुई तू मकसूद मनास का बहुबूत खाना तुई तू मकसूद तुई का बहुबूत खाना बखाना मकसूद तुई का बहुबूत खाना बखाना तेरे गमद रो दिले शौक निशाना जमए बत मशगूल तो हिब्ज़ मियाना जम
با تو مشغول و تو حفظ میانم گه متکفی غیرم و گه ساکن مچی گه متکفی غیرم و گه ساکن مچی یعنی که تو را می طلبم خانه به خانه یعنی که تو را می طلبم خانه به خانه و خانه هم می جوید من صاحب خانه و خانه هم می جوید من صاحب خانه یعنی همه جا عکسی روخی یار دواندی یعنی همه جا عکسی روخی یار دواندی دیوانه نیا من که روم خانه به خانه دیوانه نیا من که روم خانه به خانه تیری غمت را دل و شاق نشانه جمع با تو مشغول و تو حفظ میانه جمع با تو مشغول و تو حفظ میانه گه متکفی غیرم و گه ساکن مچی گه متکفی غیرم و گه ساکن مچی یعنی که تو را می طلبم خانه به خانه یعنی که تو را می طلبم خانه به خانه و خانه می جوید من صاحب خانه خانه می جوید من صاحب خانه خانه می جوید من صاحب خانه уман гуфта метавонам ки имрӯз асри техникаву технология аст ва махсусан сомонаҳои интернетӣ диққати ҳамагонро ба худ ҷалб намудааст. дуруст ба мисоли Viber, Facebook, Instagram, Imo, WeChat ва дигарон. ва Instagram ин як калимаи кӯтоҳи аврупоӣ буда имрӯз гуфта метавонам ки махсусан ситораҳои санъат худро беанамо тасаввур намекунанд. дар Instagram бошад албатта аксҳо ва роликҳои кӯтоҳ ҷой дода мешавад. вақте ки ман варақгардон кардам аз оли ситораҳои худамонро яъне кишвари азизамонро баъзан аксҳои аҷиб ба назар мерасад. баъзан ман дар ин ҷо, ман дар вай ҷо, ман дар назди дӯстам, мо хӯроки шом хӯрда истодаем, мо хӯроки баъди шом соати 12 шаб хӯрок хӯрда истодаем. умуман дигару дигар лаҳзаҳо аст ки ман фикр мекунам баъзе лаҳзаҳоро бояд ҳатман дар Инстаграм гузоштан лозим нест. то як андоза ба фикри ман баъзе лаҳзаҳоро гузоштан мумкин аст. расми нахустин албатта инҷо маълум аст ки модар дуо карда истоданд. бале ҳамзамон дасти рустамро нигоҳ кун, пулатият холад. манам анами чизро қайд кардан мехостам. дуо ман муҳим пул. вай бачаам хана туй ба хизмат кардед. раҳмат барои шумо. ин дуои мо барои шумо муваффақият. дигару дигар ганд раҳмат. пулкани давом етиҳем дӯстони гиромӣ. расми навбатӣ ёд гиред дигар сарояндагон. биёед ҳамдигарро расм мегирем. расм мегирем. акси навбати фарангиз дунё бо гулҳои садбарг.
фарангиз, ман албатта туро бениҳоят дӯст медорам, ман ҳаётамро бе ту тасаввур намекунам, лекин ин гул барои модарам. Ман нема ту наметиям гуфтам, да, тамом. Бале. Фарқ надорад, як акс гирам муҳим. Дорогие мои, наконец-то я презентую вам свой новый клип на песню «Куртаи ишқ». Мана акси навбатӣ. Оҳо. Дар инҷо муайян кунед ки дӯстони гиромӣ ки сину солаш нав ба дусолагӣ расидааст. Ман рости як гап доштам, афсус ки рафтан. Мо як тӯҳфа пешниҳод мекунем барои мас. Нозим мекун. Ман синни муборак ба 42 расидааст. Синни муборак ба 42 расидааст, барои ҳамин ҳатман бояд аз чӣ истифода барӣ? Барои ҷавон мондан аз соска истифода бурдан лозим аст. Давом метиҳем, акси зебо аст, воханам акси зебо. Инҷо давом метиҳем. Беҳтарин. Уман, устод мегуфтед ки ин дар мавсими ту ё баъд аст? Хатсайри Хуҷанд, Душанбе, Айни. Ҳамин тавр? ин ҳангоми тӯйравӣ ба фикрам. ин ҳангоми тӯйравӣ. Мо баъд аз он бисёр вақт фикр кардем, баъд аз он ки ба аксҳои шумо нигоҳ кардем, ин гӯё ки баъд аз хӯрдани як 3 давақ оши палав, таболида. Рост, баъди оши наҳор. Вана, дидед ман ёфтам. Қарсакҳои шумо барои Эркин Одинаев давом метиҳем. Ана. Медонед Муборҷон, ман як фикр ба сарам омад. Акс медонед чӣ ном дорад? Пеш аз фоҷиа. Ё ин ки мас ба анамон нақлиёти мусофирбари устод Эркин Одинаев ягон дӯстон шинаду маблағашро надиҳанд. Ман аз дӯстони чандин рӯву бирӯям ҳазар кардам гӯёна. барои штангаи болоша парту тамом. Дарши давом метиҳем. Дигар акс хоҳиш мекунам, акси навбатӣ. Мана Ҷонибек Муродов ба филми Batman 2016 ки истеҳсоли Тоҷикистон буд иштирок карда буд, вале ин филмро ягон нафар дида натавонистанд аз беғарзи Ҷонибек ва дӯстонаш. Ё ин ки пеш аз баромадан ба саҳна омодагии Ҷонибек Муродов. Бале. Давом метиҳем. Ҷонибек Муродов ҳангоми рафтан ба бозори Панҷшанбе. бояд яке ҳамла накунанам. Бале. ё ин ки гуфтам мумкин аст ки Ҷонибек Муродов дар Сибир, зеро дар инҷо мениҳад хунук аст. Ташаккур мегӯем ба Ҷонибек Муродов, агар айни замон аз он тарафи экран нобаста аз куҷо бошад моро тамошо карда истоданд. Ташаккур. Ин ҳамаш шӯхӣ аст. Ин ҳамаш танҳо баҳри болида хотирии бинандагони азизу арҷубанд. Хуш, давом метиҳем. Акси навбатӣ. Дамирбеке ки дар як сол як баротиба ба футбол меравад, боз акс мегузорад. Яке аз ситораҳои машҳури дунё ин Месси аст, аз они мо ҳам Дамирси. Дамирси. Давом метиҳем. Акси навбатӣ. Нонвой будаму парвоз кардам. пеш аз сароянда шудан касби хуб будааст. Ана, касби беҳтар. ҳангоми ба навор гирифтани мас анами барномаи як рӯзи як шахс албатта ҳолатҳои аҷиб пайдо мешаванд ки мутаассифона мо имкон надорем ки онро дар рафти барнома ҷой диҳем ва гумон мекунам ин лаҳза басо лаҳзаи қулай аст ки мо пешкаши ҳамагон гардонем. Ин танҳо ҳазлу шӯхӣ аст. Мо шурӯъ мекунем. лаҳзаҳои гуворо ва ногувор дар вақти сабти барномаи як рӯзи як шахс тамошо мекунем. Садодия. Малаш. با تو خوبم ای قشنگترین امید و آرزوها ای سر با تو خوبم بله میسازم سلامت باشه و میارزد که همینجا سیونکا رفتی سر نام خود را میارم بالا گویا که آنها سرودهای خود آنها باشد. نه باید این خیل نباشد. باید دیگر ملت ها باید سرودهای ما را بخوانند. چی تمنا دارید بیروزگار؟ رستم جان آدمی خوشبخشوند. بخت و اقبال داریم سرور با رستم جان قله‌های بلند را تمنا دارم. بخت و اقبال سرفرازشان باشد. چی خیر شد. با رستم جان قله‌های بلند را تمنا دارم. صنعت رسومی با کدام نوعی صنعت بیشتر علاقه‌مند است؟ صنعت این گفتم ممکن و ماشین هایش نبوده. یک وای
ماشین آمده مونده دیگه دگران بست البته یک جای میگردیم حاضر باید ساعتی 9:30 کاری ما سر شود بود ما کمترک دیر کردیم برای آنکه ما یک آدم پایداسته بودم خیلی وای بدترک زنگ میزدم بود سرودهای من برای جوانان است نه تنها برای جوانان بلکه چیزی که عذاب پیش بله راستی گپ نه من این آنچه که نامره های دایره چاق دایره چاق دایره ها که دایره نوازان که مینازن دایره چاق دایره چاق دایره ها که دایره نوازان که مینازن آن را همیشه من به صحنه میبرم نخواست میبیند که یک زنی نخواست میبیند یک زنی حامله دار با عذاب قند و قهوه را آورده ایستاده است اما کس ایراد نگیرد با طرز سرود خوندن هم آهنگ حرکت میکنم که خطاگی نشود بعد سوال بود چی بود؟ کجا بودن و این نفر گفتن که من باوری دارم که تو قابلیت داری باعث برنده من بار دیگر گفتنی هستم این تنها ҳазлу шӯхӣ аст ва оное ки камтар ҷиддӣ қабул кардан пула овардими ту хуш ташаккур мегам воқеан лаҳзаҳои хандовар буд лаҳзаҳое ки ногувор ҳастанд ва шояд ягон нафар мо дар онҷа як рӯзи як шахс аст номи барнома аз хотир набарад барои нигоҳ кардан истодан лозим аст коргардон аз ман ин чизро талаб кардан дӯстони азиз ман ташаккур мегам ҳамаи ин наворҳое ки шумо дидед як оператори ман фикр мекунам соҳибкасб нафаре ки касби худро дӯст медорад ҳама ин чизҳоро наворбардорӣ мекунад ин нафар ном дорам фирӯзҷон як қарсакҳояшо барои фирӯз турсунов як нафари ором чунон ором тасаввур намекунед дӯстони гироми ман барои шумо чӣ таманниёт дорам саломатӣ асабҳои мустаҳкам бори аввал дар ҳамин фақат иҳотаи санъаткоро як маърифчаи ман иштирок дорам гуфтани ҳастам ки ва ифтихор мекунам ки байни ҳамин санъаткоро ба монанди нозимҷон анамин духтаре ки зебо ки паҳлӯи ман нишастиянд фарангизи дунё инчунин ҳамин наворбардорон ки чанде аз онҳо шогирдони ман ҳастанд ман ҳамчун тарбиятгар фахр мекунам ва гуфтанӣ ҳастам ки аз номи кулли маърифчиён ба ширкати танин ва ҳам анамин таҳиякунандагони барномаи як рӯзи як шахс ки маҳз боз бо иштироки анамин муборизҷон баргузор гардида истодааст ман як тӯҳфаи хотиравиро тақдим карда гуфтанӣ ҳастам ки оянда ҳамин барнома бо нашунamo ёбад ва аҳли кормандони ин барнома сеҳатсаломат бошанд ва ман боварии комил дорам ки дар ин барнома оянда мутахассисони ҳамаи соҳаҳои мухталифи тоҷикистон гирифта мешаванд ба нақша дароварда мешаванд инчунин соли 2018 ки соли рушди сайёҳ ва ҳам ҳунарҳои мардумӣ аст бигзор ҳунармандон ҳам ба ин барнома иштирок кунанд қаҳрамонҳои асосии ин барнома шаванд ва дар ин ҷода ман ба тамоми кормандони телевизиони танин муваффақият мехоҳам муборак бошад тӯҳфа муаллима чӣ аст агар махфӣ набошад кушода бинем марҳамат маҳмудхон ин тӯҳфаи шумо аст ва баъдан бо ки тақсим мекунед инам кори шумо аст марҳамат кушоед хоҳиш мекунам
من فکر میکنم یک ایده اومد به سرم با دعوتنامه حتما نوشتن لازم بود که برای همگان به طوفان نبیایید خوبتر میشد بسیارتر من عکس زیبا مبارک باشد برای همتون تشکر زیاد میگویم برای توفه برای سخنهایی که پر از مهر هستند و پر از محبت سپاس بی پایان برای شما البته بردیگر از نامی کلی کارمندان تلویزیونی تنیم معلم عزیز تشکر میگویم برای خوش آمدید ایسوری سپاس برای توفه بهترین منتدار هزار رحمت خوش آمدید یک قرصه دیگر دوستان گرامی تماشاگران عزیز تلویزیونی تنین ادامه دارد برنامه مخصوصی یک روزی یک شخص که بخشیده شده است با 2 سالگی این برنامه و در صحنه سرانده نوبتی سرانده صاحبکس نفری که اسلوب خاصی خود را دارد و در عالم موسیقی تاجیک مقام مخصوصی خود را دارد دوستان گرامی پیشواز میگیریم این نفر فردوس محیدینов قرصه شما برنامه 2 سالگی یک روز یک شخص مبارک شود زندگی با دوستی جانی چون بهشت جاودانی در این دنیا تا توانی قدر دوستی خود بدانی در این دنیا تا توانی قدر دوستی خود بدانی ای دوستی جانی باید بدانی من در برم برازی سختی ای دوستی جانی باید بدانی من هم راحت برازی شدی اگر هم تو رو من تنها نمانم شدی ای تو شدی ای من و تو من غم را نخواهم تو بدان ای دوستی جانی و تو دوستی جاودانم تو بدون ای دوستی جانی و تو دوستی جاودانم ای دوستی جانی باید بدانی من در برات برازی سختی ای دوستی جانی باید بدانی من هم راحت برازی شدی ای دوستی جانی باید بدانی من در برات برازی سختی ای دوستی جانی باید بدانی من هم راحت برازی شدی فردوس محیدینов قرصه شما دوستان گرامی قدر تشکر بپوین این نوبت دعوت میکنم خیرالله دادابویف را من از نام خودم و گروه دایره دستم برنامه یک روز یک شخص را با 2 سالگی تبریک می نمایم.
بشد. имрӯз асбобҳои мусиқӣ ҳаст мистод? албатта ҳаст, лекин ҳозир инҷаве ки мо ҳам тушти будем ҳамаш мошинбаю вайва. яъне асбобҳои мусиқӣ рафтан ҳамаш, дуруст? Не рафтагишон не хиди дурбаю, лекин овардамо вақтар кор. Хош, ташаккур. Ман худи ҳозир ташкил мекунам. Боке нест. Марамат барои шумо. муҳим нест ки доира бошад, муҳим он аст ки тағора ё ки ягон чиз дигар. рафтем. қарсакҳои шумо дӯстони азиз дастгирӣ мекунем. аҳсан. метавонед ки он барномаи консерти худро камтар тағйир диҳед минбаъд. тағора, сатил ё ин ки ягон дигар асбобҳое ки барои бале рӯзғор лозим ҳастанд онҳоро метавонед истифода баред. фарқият надорад. барои шахсан ман гуфтам ки вақте ки ман роҳ мегардам ҳатто ритмро ҳис мекунам. беҳтарин. қарсакҳои шумо барои соҳибкасби кори худ. сипос. як меҳмони азизи олиқадр дорем аз пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон. гуфта метавонам ки сабку услуби хоси худро дорад. мо боризман шуморо дар назар надорам. албатта он нафар овозхон ҳастанд. Эркин Одинаев. Эркин Одинаев бо таронаи худ ба табрикоти барномаи як рӯзи як шахс омаданд. хоҳиш мекунем ба саҳна ба назди мо ва таронаҳои худро имрӯз барои тамошобинони азиз ва нафароне ки дар толор нишастанд арзонӣ доред. маромад. дусолагии барномаи як рӯз як шахсро ба тамоми кормандони ин барнома табрику таҳният мегӯям. муборак шавад. минбаъд пеш аз навор гирифтан ман хоҳиш дорам ки ҳамин огоҳ кунедтон тамоми санъаткорониро. ایا مادر ایا مادر به حرفهایم نما باور و جز الله و پیغمبر کسی نبود ز تو بهتر. ایا مادر ایا حرفهایم نما باور و جز الله و پیغمبر کسی نبود ز تو بهتر. ایا مادر تو خوش رویی تو زیبایی تو خوشبویی سرودی الله هایت را
صدایم کن صدایم کن چرا از من جدایی تو تو زیبی خاندانی من تو نوری دیدگانی من حبیبی من حبیبی من عزیز و مهربانی استادم تو امدادم تو ارشادم تو فرهنگ و زبانی من تو الهامم تو ایجادم تو الهامم تو ایجادم ташаккури бепоён. Бори дигар қарсакҳои шумо ба ифтихори Эркин Одинаев хуш омадед. Маз аз пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардед. Мо бениҳоят хурсанд ҳастем. Хуш омадед, хуш омадед. Ва ин навбат даъват мекунам ба саҳна Дамирбек Олимовро. чаро хомӯш? Чаро хомӯшем дӯстон? бори дигар ба кулли мухлисону ҳаводорони барномаи як рӯзи як шахс ҷашни 2 солагӣ муборак бошад мегам. Дамирбек хуш омадед. Маромад ба саҳна. барошон бурдбориҳо таманно дорам. як рӯзи як шахс барномаи беҳтарин аст ва беҳтарин хоҳад буд. چشمانت نیلوفری چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری روزی پگاهی در نیم مراهی بردی دلم را با نیم نگاهی رفتم نامی تو را صدا کردم آخر دیگر به تو چی دل سردم به دیداری رویت دیوانه میگردم نازنین چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری چشمانت نیلوفری از دنیا
ارزی ماهی ریزم زی پایت هرچی بخواهی رفتی قلبی مرا کجا بردی با قهر و نازت تو دل آزردی برگرد آخر بر من دلت را نسپردی نازنین چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باقی عشقی دلم تنها یک تا دلبری چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باقی عشقی دلم تنها یک تا دلبری دلبری Дамирбек Олимов, кафулёй шумо бо таронаи чашмонат нилуфарӣ. бисёр мехостам барои баргузор намудани алми бозии навбатӣ 5 нафарро даъват намоем. 5 нафар. Боз ҳам Субҳиддин Раҷабзода марамад ба саҳна. Рафтем биёед. Гулизори Роҳат, Искандар Қаландаров ва роҳбари толори мардонаи Эверест бародари азиму як лаҳза ба саҳна. Ана шумо албатта таронаҳои дилангез, дилошӯб, месароид гуфта метавонед мухлисони худро доред ки бисёре аз онҳо ба шумо тақлид мекунанд ҳангоме ки шумо суруд месароед. Ин навбат мо мехостем ки шумо тақлидкорӣ карда бошед зери сурудҳои дигар ба тарзи кӯтоҳ. Агар хато накунам суруд садо медиҳад, онҳо бошад ҳаракат мекунанд ки масалан ягон ҳаракатҳоро монанди онҳо кунанд, даҳанашонро ҷунбонанд. ҳар суруде ки садо медиҳад гумон мекунам овозхонаш ба шумоён шинос аст ва анҳамо сурудро шумо шунидаед. Мо шурӯъ мекунем аз Фараҳманд Каримов. Гумон мекунам коргардон омода ҳастанд. Баромад ба марказ. Вазифаи шумо тақлидкорӣ кардан. Рафтем аз коргардони овоз хоҳиш мекунам ки мусиқиро омода кунанд. Агар омода бошанд, Фараҳманд шумо омода ҳастед ба фикрам. Ин таркиб бошад оғоз мекунем. 1 2 3 рафтем. Рафтем бояд. Рафтем рақс кунед, бояд ҳаракат кунед. Қарсакҳо шумо. омадӣ дар сар фаранҷӣ ба дастат косаи сурхи биринҷӣ омадӣ дар сар фаранҷӣ ба дастат косаи گردمو باغ با باغ میگردمو یادم به یادی ددایم کاش که یک بار میدیدم رخساری شادی ددا جانم خدایم. қарсакҳои шумо барои Фараҳманд Каримов. дӯстони гиромӣ, бениҳоят ҳам хуб баромадан аз ӯдаи тақлидкорӣ. давом метиҳем. Ман фикр мекунам ки Абдуазиз ҳамагонро ба ҳайрат меоред ва аз Фараҳманд беҳтар иҷро мекунед. Рафтем 1 2 3 мусиқӣ. ташаккури зиёд мегӯем барои Абдуазиз. ба ҳар ҳол ҳаракат кардан. мо инро ба инобат мегирем. марҳамат, Гулизори Роҳат, шумо омода бошед. мусиқӣ. Рафтем 1 2 3. باش در این دنیا هر نقطه به جا باشه مردم همه سر تا پا
از غصه رها باشم از کافر و از مسلم دیگر نزند حرفه باز آمدن و رفتن با امر خدا باشم ташаккури зиёд мегӯям барои гулизори роҳат, барои тақлидкорӣ. То якам рӯза хуб буд. Акнун навбати Супидине ки дар ҳамаи бозиҳои мо иштирок мекунад, нафари фаъолтарин дар имрӯза маҳфил ва мусиқӣ рафтем. Шабнами Сурайё. چیزی هست بینی مودا هیچ که نمیدونه ترونه عشق مورا هیچ که نوخته نتونه ما و تو یک پوره محبتی نفهمویم از هم رنجید چرا از وعده خود دیر کردی هوس‌های دلم را پیر کردی ташаккур барои баромада истодан. Сипос. давом метиҳем. Искандар Қаландаров, тавбатон бериятам хуб аст. Ман фикр мекунам шумо худи ҳозир барои ҳама як дарс нишон медиҳед ки чӣ гуна тақлидкорӣ кардан лозим аст. Дуруст? Накардам нест. Мекунем. Рафтем 1 2 3. هیچ نمیدانم چی شد تو بودی تاجم به سر من از کجا یابم تو را Lasciatemi cantare con la chitarra in mano lasciatemi cantare una canzone piano piano شود منم چشمش ایسون من چرا خلق ولی در زندگی باز ташаккури зиёд мегӯям дӯстон. барҳол беҳтарин буд. ман асан мегӯям барои шумо барои кӯшиш ва ҳаракат. худи ҳозир ғолибро муайян мекунем таҳти кафкубии шумо ва на иштирокчии аввалини мо Фарангаманд Каримов. қарсакои шумо барои Фараманд. ташаккур. қарсакои шумо барои Абдуазиз. қарсакои шумо махсус барои Гулизори роҳат. маромад. ман хоҳиш мекунам Супидин иштирокчӣ гӯям хато накунем. ба ҳар ҳол рафтем. Искандар Қаландаров. қарсакои шумо. дӯстони гиромӣ, ҳаматон ғолиб ҳастед. ман ҳама шуморо табрик мекунам. мувофиқи қарсако ҳамин чизро муайян карда тавонистем. ташаккур барои иштирок. ҷойҳои худро ишғол кунед. мо давом медиҳем базми имрӯзаи хешро ва ба саҳна нафари навбатиро даъват мекунем ки ин нафар воқеан дар муддати кӯтоҳ тавонист дили ҳазорон нафарро ба ваҷд дорад. ва ин нафар дӯстони гиромӣ ном дорад Рустам Азимӣ. истиқбол мегирем.
محمود جان عزیز ممکن شما این سال با اعلان کردن سال رشد سیاحی و هنرهای ملی مردم ما من راستی خود دوستدار چنین سوینیرها هستم. یکی از دوست داشتم چاینک و پیاله و کوزه‌ای که تاجیکانه است از نام خود از نام علی گروه به شما توفیق کنم با این 2 سالگی مرامت. راستی این رو در چی آوردم کم تر میرم بود دست گرفت 1 دقیقه فقط احتیاط میکنید در همون آرزو میکنم که یک کابینه بهترین خود رو داشته باشید و اینقدر توفایی که امروز گرفتید در جشن‌های 10 سالگی 20 سالگی گذاشته باشید. تشکر زیاد عزیزان دل. یک سرود نوبتی است که سرود کهنه است، سرود نو نیست، سرودهای نو بعد از نوروز پیشکش مخلصان میگردند. سرود از شاعری دوست داشته ما استاد روشن شاه بولای شیرالی است. بسیار خود دوست می‌دارم این ترانه رو. مرامت از غم‌های تو بمیرم. رفتیم کافکو بیایش در مغز جانم غمهای تو بمیرم در مغز جانم غمهای تو بمیرم با گفتگوی عشقت به گفتگو بمیرم با گفتگوی عشقت به گفتگو بمیرم یک عمر از رهیدی از منزل به منزل یک عمر از رهیدی از منزل به منزل بس جستجو کردم در جستجو بمیرم بس جستجو کردم در جستجو بمیرم دوستان عزیز من
از نام خودم از نام کل صنعتکاران باز یک بار دیگر با 2 سالگی برنامه یک روز یک شخص رو تبریک میگویم. با این برنامه همه خوشی حیات رو فقط در پیش زادروز مبارک بوده باز یک بار دیگر. لیلا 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 منم مفتونی تو ای دیده ای شهلا لیلا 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 همه دانی که هستم عاشق شیدا لیلا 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 با یادی تو همه شبها کنم غمها لیلا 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 نبیایی میکنم اوه با ویلا چشمک زن برا چون ستاره رحم نما گلی بخوره به عشقت نازنینم معوا نداره به خزان گردیده است فصل بهاره لیلا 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 منم مفتونی تو ای دیده ای شهلا لیلا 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 همه دانی که هستم عاشق شیدا لیلا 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 با یادی تو همه شبها کنم غمها لیلا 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 نبیایی میکنم اوه با ویلا من بلبلی باغی تو یارم عشقی تو را در دلم دارم از دل و جان به تو بیخوانم توی تنها باغ و بهارم بیدان که هستم تو را عاشق شیدا نهایی می نمایم آهو با ویلا لیلا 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 منم مفتونی تو ای دیده ای شهلا لیلا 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 همه دانی که هستم عاشق شیدا لیلا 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 با یادی تو همه شبها کنم غمها لیلا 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 نبیایی میکنم اوه با ویلا لیلا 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 منم مفتونی تو ای دیده ای شهلا لیلا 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 همه دانی که هستم عاشق شیدا لیلا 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 با یادی تو همه شبها
искандар қаландаров кафкавиҳо шумо барои искандар барои ҳунарнамои хуб ва ҳамчун яке аз чеҳраҳои барҷастаи мусиқии тоҷик нафаре ки дар рушди мусиқии муосири тоҷик воқеан ҳам сами беандоза дорад инам искандар қаландаров аст кафкавиҳо шумо барои нафари маҳбуб ва машҳур ин албат даъват мекунем суфиддин раҷабзода марҳамат истиқбол мегирем суфиддин як рӯзи якшабро бо дусолагиаш табрик менамоям ба ҳамаашон барори кор бурдбори комёбиҳо бигзор дусолагине 200-солагиро ҷашн гирем. یاری من نمیشی دلداری من نمیشی غم دل را بودن غم خواری من نمیشی غم خواری من نمیشی یاری من نمیشی دلداری من نمیشی غم دل را بوده غم خواری من نمیشی یاری من نمیشی دلداری من نمیشی غم دل را بوده غم خواری من نمیشی با نگاهی مستم با حسن نشستم با نگاهی مستم با حسن نشستم تا سحر بسوبند بیداری من نمیشی تا سحر بسوبند بیداری من نمیشی یاری من نمیشی در این دنیای دو روزه راحت با جان من شد یاری من نمیشی دلداری من نمیشی غم دل را بوده غم خواری من نمیشی یاری من نمیشی از لطافتت شناختم که تو پادشاه خوبا از لطافتت شناختم که تو پادشاه خوبا
یاری من نمیشی دلداری من نمیشی غم دل را بوده غم خاری من نمیشی یاری من نمیشی دلداری من نمیشی غم دل را بوده غم خاری من نمیشی با نگاهی مستن با حسن نشستن با نگاهی مستن با حسن نشستن تا سحر بسوبت بیداری من نمیشی تا سحر بسوبت بیداری من نمیشی یاری من نمیشی. این نوبت ما دعوت میکنیم نفر رو که میتوان گفت صورتهای دلانگیز و دلاشوب دارد. گلیزاری роҳат истиқбол мегирем. фикр мекунам ки барои шумо таронаҳои гулизор воқеан ҳам писанд аст. من برنامه یک روز یک شخص را با روزی زادروزشان تبریک میکنم. دلبر تو بستم بزودی دلبر جان میسوزم و کبابم دلبر جان تا کی دهی عذابم دلبر جان مده دیگر فریبم مده دیگر عذابم ببین از غم خرابم دلبر جان بیا بر من وفا کن دردی مرا دوا کن اسمی مرا صدا کن دلبر جان بیا که با هم باشه دلبر جان از هم جدا نباشه دلبر جان من با تو یا تو با من دلبر جان یک جان و یک تن باشه دلبر جان مده دیگر فریبم مده دیگر عذابم ببین از غم خرابم دلبر جان بیا بر من وفا کن دردی مرا دوا کن اسمی مرا صدا کن دلبر جان مده دیگر فریبم مده دیگر عذابم ببین از غم خرابم دلبر جان بیا بر من وفا کن دردی مرا دوا کن اسمی مرا صدا کن دلبر جان این نوبت با باوری کامل گفتم میتونم که لحظه خاطرمان فرا رسیده است. лаҳзаи хотирмон фикр мекунам барнома ба итмом намерасад. не албатта гуфта метавонам ки зодрӯзро беширинӣ тасаввур кардан аслан каме душвор аст. гӯям лаҳзаи муҳимтарин лаҳзаи деринтизор лаҳзае ки дамирбек олимов аз оғози барнома то охир интизор буд лаҳзаи хӯрдани ширинӣ. сипос шомадан ташаккур. хуб инҷо як хабари хуш ба мо расонидаанд ки аз ҷониби ширкати шириниҳои боронхоҷа як торти лазиз як торти бомазза инҷо ҳозир шудааст ва хоҳиш мекардем ки ба баромад хоҳиш мекунем ки шириниро
ба саҳна ворид намоянд, марҳамат, ман хоҳиш мекунам аз маъмурияти тарабхона ва ҳамзамон аз номи сарпарастон ки ин шириниро омода карданд. Кафкубиҳо шумо бори дигар дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки имрӯз рӯзи шумо аст. дигар рӯзҳо рӯзҳои дигар нафарон буд. имрӯз рӯзи ҳам Маҳмудхон ва ҳам Фирӯз аст. ман як чизро мехоҳам, ман мехоҳам ки шумо оиди рӯзи худ маълумот диҳед барои мо. мо интизор мешавем дар соли 2018 ҳамин чизро ки дар бораи як рӯзи Маҳмудхон шад. ман фикр мекунам акаи Шермуҳаммад зид намебароянд. дарақатам беҳтарин. ман мехостам аз Маҳмудҷон Фирӯз ҳамин театрро чуноне ки мана гуфтем театрро буранд барои он ки меҳнати асосиро инҳо карданд. ҳам рӯзҳои сард хунук гарм роҳҳо ба мана перевало ба чихи азоб кашиданд, ҳаминҷа баям норасоии техника ва дигар чизҳо. мехостам ҳамин якдаҳан камтарак ҳардушон гуфта гузаранд ки чӣ хел вазбиниҳо буд, чӣ хел хубиҳош буд. мушкилӣ ҳаст, бемушкилӣ кор намешавад чун мегӯянд, вале танҳо як чиро гуфтанӣ ҳастам. ман имрӯз ифтихор аз он мекунам ки дар телевизиони Танин фаъолият бурда истодам бо роҳбариву дастгирии кулли кормандони телевизиони Танин, бо дастгирии Шермуҳаммад Шерматов, директори имрӯзинаи телевизиони Танин, бо роҳбарии Абдумалик Солиев ва бо маслиҳатҳои Қудратулло Раҳматуллоев ва бо дастгириҳои Фаттулло Абдуллоев ба ҳама ташаккури бепоён мегӯям. ману Фирӯз шогирди майдатарини ҳамаи шумо ҳастем ки ҳоло дар дил орзуҳои зиёд, нақшаҳои зиёд дорем. ба ҳамаи шумо раҳмат, миннатдор. ташаккури зиёд. мо низ сидқан табрик мекунем. ман хоҳанро дорам ки ҳамқадами шумо доимо муваффақият бошад, роҳбарататон самимият ва дар ҳамаи корҳои эҷодии шумо ва шахсии шумо бигзор метавонед чӣ бошад? муҳаббат ва ҳамдигарфаҳмии ҳукмфармо бошад. зодрӯз муборак. ташаккур. он вақтое ки як чизро ман бояд қайд кунам, баъзеҳо мегӯянд ана телевизиони Танин шаҳри Душанбе пойтахт рафтианд ва барномаи як рӯзи яхшро сабт карда омадианд. ҳамин қити нуқта мемонанд. лекин паси ин чӣ азобиҳо? якум азоби калонтаринаш ҳамин аст ки то ино рафта омадане ман шабҳо хоб намекардам. рости гап роҳ вазбин, роҳ ҳархела мешавад. то ино сиҳат саломат расида рафта то ман ба занг задана ман умуман хоб намекардам. 10 бора 20 бора хонашон занг мезадам, падарашон то омаданашон бо ҳамини дига. лекин ин барнома рафта ҳамуҷоба сабт шудаса қафошанда бисёр азобу машаққат аст. саломат бошед. ман мехоҳам ки оянда ми ҳар дутон коркунитон давом диҳед. ташаккур барои директори кулли ширкати телевизион ва радиои Танин. Кафкубиҳошон барои Шермуҳаммад Шерматов. ва акнун корт канӣ. пеш аз оне ки анамин торти ҷашниро мо пора кунем, ман мехостам риштаи суханро ба Қобилҷон, намоянда аз ширкати шириниҳои Бурҳонхоҷа, як лаҳза. толи 2 сол мешавад ки мо ширкати шириниҳои Бурҳонхоҷа бо телевизиони Танин бо барномаи як рӯзи як шахс ҳамкорӣ дорад ва имрӯз 2 солагиашонро ҷашн гирифтанд. ман аз номи роҳбарияти ширкати шириниҳои Бурҳонхоҷа ба кулли тамоми кормандони барномаро, тамоми кормандони телевизион Танинро табрик менамоям ва ба онҳо саломатӣ, умри дароз ва бурдборӣ орзумандем. ин ҷониб роҳбарияти ширкати шириниҳои Бурҳонхоҷа сипоснома тайёр карданд ба ровии барномаи телевизиони як рӯзи як шахс Маҳмудхон Аҳрорӣ. сипоснома. Марҳамат. инчунин сипоснома дода мешавад ба муаллифи лоиҳаи барномаи телевизиони як рӯзи як шахс Шермуҳаммад Шерматов барои ҳамкории ҳамаҷониба ва гузоштани саҳми арзанда ба рушди фаъолияти ширкати шириниҳои Бурҳонхоҷа. марҳамат. ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. ширкати шириниҳои Бурҳонхоҷа ҳамеша бо Танин. мо ташаккури бепоён мегӯем махсусан ба роҳбарияти арамин ширкати бонуфус. ташаккур. сипоснома гирифтед, тӯҳфаҳоро гирифтед. шириниам аз они шумо чӣ хеле ки фаҳмидем? соҳибаш худо. корт дар куҷо аст? саволи дигар пайдо мешавад. ман аз маъмурияти тарабхонаи маърифат хоҳиш мекунам ки бале мо ҳисоб мекунем. дар тӯё ин ҳолатро бисёр медидем. ё ту пора гӯёма. ин ҳолати ҳамкорӣ аст, ҳолати дӯстӣ аст. барои ҳеҷ боки надорад. дӯстони азиз, ҳеҷ гап нест. дӯстон, не мо ҳисоб мекунем. дӯстон, зод рӯз
муборак бошад. дӯстони гиромӣ, шумо шоҳидиён ҳастед ки мо худи ҳозир анамин ширинии идона ки бахшида шудааст ба дусолагии барномаи як рӯзи як шахс бо рови ин барнома ва ҳамзамон бо наворбардори ин барнома пора карда шудем ин кӯлишаханди зеборо. бори дигар кафкубиҳои шумо хоҳиш мекунам. ташаккур, муборак бошад. муроҷиат мекунам ба кулли тамошобинони телевизиони Танин. чӣ хеле ки имрӯз ҳар яке шумо шоҳид будед бо иштироки сарояндагони машҳури ҷумҳурии Тоҷикистон, на танҳо сарояндагон, балки дигар соҳаи фаъолияти ҷамъиятӣ барномаи идонаи як рӯзи як шахсро сабт намудем ва умед баро мебандем ки ин танҳо оғози кори ин барнома аст. барои ҳар яке шумо саломатӣ, сиҳатмандӣ ва бешубҳа самимияти беандозаро дар зиндагиятон орзуманд ҳастем. албатта дар соли 2018 нашрҳои навбанави барномаи як рӯзи як шахсро бо иштироки оное ки шумо пеш аз ҳама дӯсташон медоред, бо иштироки оное ки пеш аз ҳама шумо мухлис ҳастед, интизор бошед аз телевизиони Танин, мас аз саҳифаи YouTube. дӯстони азиз, дар соли 2018 мо ваъда медиҳем ки боз ҳам мустаҳкамтар, устувортар ва қавитар корбарӣ карда бошем. ҷашни дусолагии барномаи як рӯзи як шахс муборак бошад. кавкубиҳо шумо, ман фикр мекунам акнун як калимаи дигар мондааст ки бо он хайру хуш мекунад. Ин набошад? биё як ҷой мегӯем ин калимаро. хайр. хайр. то дидор. хайр. رسته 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 ها وقت خیر و خوش با روی خندان عاشقی زارت منم اینجا بیا